Et je vais tous les habat si je vends mon cœur en taille TR. J'ai trop traîné en bas. Je dois en faire le million pour papa. Tu testes, on sort le baba. Je Салому али. Чӣ хели, бача? Оз гуфтем, я видео кунем. Салом, ака, хуб, раҳмат, тинч. Шумо хубед, созед, тинҷед? Че дастсари мо? Шумо хубед, хубед, тинҷед, созед? Ҳама тарафа алҳамдулиллоҳ, шукр. Эй, бача, шери нар будай кӯи ҷода, шери нар. Салом алейкум, родной. Аҷоибанд, ба худо, ки шери нар. Сози, брат, саломатиё хубай? О, салому дуруд, хуб, раҳмат. Шумо хубед, тинҷед, сиҳат, саломатед? Кади, брат, настроение чӣ хелай? Брат, ами ма рости хута подписчик кардам, мондум. Ами чира як чиз бипурсам ай худат, агар имконият бошад, бифаҳми, агар тиктока. Хуб. Ами ман мегум, эфирам бадро мегум, дар боло нависта мешавад, ки подключайте безопасный режим через чимчи эфир мега, ба ҳарфи сирх нависта. Ман мефаҳмам оне ки намедонам, подключайте безопасный режим. Баъд яхе сообщением не отправлен мега, замечание мега, чим чи гуфтесай. Агар ки мактубҳои шуморо ягон кас ки, масалан, қабул накунад, мумкин аст, ки ӯ қабул намекунад, яъне маҳкам кардагӣ аст ҳамун саҳифаша, ё ки шумо бояд ки обуначии ӯ шавед, ё ки шумо вай бояд обуначии шумо бошад. Нам хеле чизош ҳаст, бояд ки ҳатман иҷро шавад. Барои ман, бародари азиз, як чи пурсам: эфир мекардам, медуромадам, инози қариб як ҳафта зиёд шудага, ки дурома натонистесам. Ахи группада медуромагане, ина шумо буда медурому, худам эфир сар буту мекум, наметонам. Бовар ки, намедонам, ки иша на он қадар хуб медонам, бародар, ма намедонам, бовар ки. Ами да ҷои ҳами сообщение ма агани як гала хе дастак дастак рӯй каган, ма ҳамин рагом шақбафин қабул карги нестам. Ҳар як ҳамро қабул кунам, чӣ хел мешавад? Дастак дастакаш чиай? Дастак дастакаш чиай? Ина хеле ози бес, брат, нигоҳ кида, ина хеле ози як минут ки ҷо шуд, камера ма гирон шава. Нигоҳ ки, брат, ина хел нахи рӯӣ мекунанд ку, зард зард, мара нигоҳ ки. Дидестам, хуб. Зард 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 ҳам хел рӯӣ мекунанд. Ҳамёра ма нигоҳ мекунам, мегӯм, чӣ боша, албатта, давай хайр рӯй кисан ма. Дар куҷо рӯй мекунанд? Дар ҳами мебинӣ шуна ё ки чӣ хел аст? Ина ҷо эфиро да медрӯй ку, баъд полный наи сообщение ки навистагӣ, ма бояд рӯӣ кунам, ягон кас бихона, бина, не отправлен мега бо онҷо. Бовар ки, намедонам, бародариша. Ҳами дар чиз, агар ки ягон чи нофаҳмош бошад, дар яҷа чиз ҳаст, дар Ютуб, дар Ютуб як бор бикӯб ё ки Чат GPT истифода бар, дар оҷа бо маълумоти бештар метиҳад. Ай Тикток, ами Тикток да? О, ин ҳами Чат GPT дошта бошӣ, Чат GPT дуро, дар оҷа навис, ки инам хеле ма хулоса чиз дорам, инам хеле кор аст, ман иҷро кардан натонистестам, шояд дуромадан натонистестам, чӣ гуна ҳаллеш кунам, ёрдамат метаҳанд, агар. Уҷа ягон барнома дорам барои фаҳмидан? Ҳамун Чат GPT мегӯм, ҳамун савол метиҳад, бо маълумоти бештар метиҳад. Агар ки Чат GPT ёрдам накард, ҳамин Тикток худшон чиз доранд, чиз мегӯянд. Ё хизматчиён доранд, ассистент доранд, ки менависшуна, фаҳмонда метиҳам, бо агар ки ягон чи нашавад. Аммо Барои нашидеса ҳамдаги залашта мегум як. Чанд қа фолловер дорӣ? Чанд қа обуначи, чанд қа дорӣ? Я 1300, 400 зиёд. Хулоса, мешава, ҳазору чанд кати навор бурванда мешава, ба фикрам. О, монетизатсиям гирён мара постоянно. Монетизатсия 10 000 пас мешава. Не, нами камера буромага ку, хе телевизорча барои постоянно эфир медурем. Хоб, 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 обиша намедонам, бародар, ростша мегӯм, намедонам, бародар. Гап нест, брат, раҳмат калон. Хоб, зинда бошед. Акои Меҳрдод, акои Меҳрдод, чанд бор дар Ватсап занг задам, намерад. Аввал занг назанед ба ман, аввал нависед, салом нависед. Ман намедунам, ман Ватсап ҳама ҷо кор кардост аст, бародар, ягон мушкиле нест. Шумо дароед, я салом алейк нависед, проблем вообще нету. Давайте на русском, бед ба забони русӣ имрӯз ҳарф занем, чунки ҳастанд ҳамсояи мо, ки забони порсӣ, тоҷикиро намефаҳманд, ё ки ба забони тоҷик гап занем. Хулоса, мавзӯи имрӯза гуфтам як соат, 2 соат, як соат, ба фикрам, соат 5:30 аст, як соат оиди мавзӯи имрӯза каме ҳарф занам, аммо намедонам. Оиди мавзӯи имрӯза, мавзӯъ ба забони тоҷикист, оиди забон, забони ман тоҷикӣ, аммо чиз ҳастанд нафарое, ки масалан забони тоҷикия намефаҳманд, ҳамсоя кишварҳо. Хубтар мешуд, ки мумкин ки ба забони русӣ гап занем, чунки забони байналмилалист, аммо намедонем, бо чанд қадар ҳастанд, нестанд, намедонам ишане ки. CSCS карт. Если вы находитесь в Британии, агар ки шумо дар Бритониё бошед, ана агар ки хоҳед ки харидша, ба фикрам, роҳи беҳтараш ба шумо харидан аст. 300, 400 фунт аст, 300, 400 фунтов стоит. Лучше это купить, потому что если вы пойдете сдавать экзамен, он трудный, он очень трудный. Я сам пытался, я не смог сдать. Может, для вас легче будет, но для меня он трудным был. И я не сдал. Я дважды ходил сдавать Health and Safety тест. Я не сдал тест. Я, ну, я не готовился нормально к этому, но там английский очень продвинутый, то есть у вас английский должен быть продвинутым. Поэтому хубаш ки харедша лучше купить, скажем так. Я, ну, там ничего такого особенного нету. Лучше купить. Бале, бале, хари беҳтар аст, барое ки ман рафтам, ду бор споридам имтиҳона, наспоридам. Аз 50 савол аст, чанд савол аст, сию чандташа, 40таша кардам, бо дигароша натонистам. Охи хеле вазбин аст, калимое ҳастанд, ки намефаҳмиша. Масалан, дар ҳамин сохтмон калимаи махсусе истифода мебаранд, намефаҳмиша ба англисӣ чӣ маъно дорад, ба ҳамин сара гиҷ карда мешинӣ. Рӯ хубаш ҳамин ягонта 300, 400 фунта ёведа, харидша, фаҳмидед? Биё ки зулфи чаман. Дирӯз мо як видеонавор кардем оиди, а давай я на русском буду говорить, чтобы другие понимали. Вчера, получается, я сделал видеоролик по поводу отношения пограничников к девушке, которая попросила говорить с ней на таджикском или на английском. В результате чего ей сказали: «Говори, а что ты не знаешь узбекский?» И начали там много чего плохого говорить. Я в этом видео напомнил, что у меня тоже такой случай был, когда я из России скажем так, по железной дороге переправлялся в Таджикистан. То есть, и вот в такой местности, как Пахтаабод, скорее всего, я точно не знаю, там со мной очень грубо обратились узбекские пограничники. Ну, они со всеми так грубо обращались. Это было 2015 год. Но это осталось у меня в сердце, и я никогда, скорее всего, это не забуду. То, что было, то было, но я об этом не говорил вообще никогда. И вчера я посмотрел видео, как одна девушка говорит, что вот такая ситуация была с ней, и это напомнило мне мою ситуацию. Я сказал: нифига, до сих пор, неужели это до сих пор такая тема есть? К сожалению, оказывается, есть такая схема есть. Имрӯз мо як соат то соати мо 6 аст, соати то соати 7-та каме ҳамсуҳбат мешавем, ҳамиҷо даем, дига пас бо ба кору фаъолияти худ меравем. Иҷа, масалан, трансляция гостями, совместный эфир, а иҷа совместный эфир карда мешаванд, ки гап зада мешавад ё ки не? Пригласить, история, и чӣ хел совместный эфир кунем? Пригласить, мо бояд даъват кунам шуно. Иҷа чӣ кунем? Иҷа кадом шаҳрвандона чӣ хел мекунӣ, ман намедонам. Ваҳ, ваҳ, пригласить не в сети, масалан, иҷада Израил. А, тут не в сети. Узбек. Хулоса, инами гап коро беман мусиқимо давом тиём. Ман бояд дар яҷа монам, таджикская тюбетейка, бале. بیا که زلفی کجم، بیا که زلفی کجم، چشم سرمسا اینجاست ای یارم. نگاهی گرم و ادا پای دل روا اینجاست ای یارم. Салом, кулут галагиред, зимистон чие? О, зимистон, зимистон не, муҳом ку, муҳом ҷингала, фаҳмидӣ? Муҳом хел ҷингала пӯшидам, шаки чиз каме муҳом рост шавад, фаҳмидӣ? Муҳом ҷингала, муҳом баланд, муҳома паст кардан дар кор, гирифтан дар кор, ана ҷингала. Барои ҳамин добавить я инаҷа мемонам ман, ки як хеле дуромада куношон хеле сӯзад, нағз мебинам да, кай ки куношон месӯзад. Тоқи тоҷикӣ, таджикская, ҳозир таджикская тюбетейка дар болош менависам, якбора гизана мешаванд ва ё бале, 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 бале. Ҳозир, ҳозир и чӣ хел ман дар иҷа нависам? Кулута, кулута. Мо шумо дар куҷо, ман намедонам, дар тарафҳои моён хунук, дар берун хунук, борон зада истааст. Ана намедонам чӣ хел ман обрезать. Ҳозир ман намедонам чӣ хел на весь экран обрезать, повернуть. Дигар чӣ намешавад? Не, намешудаси. Инам хел мемонам, монад, истад нами майлаш. Тоқи тоҷикӣ. Манам да ҳами Кембриҷ ҳава гарм ку. Кембриҷ! Ман дар Шотландия. Ҳозир ман камераи нишон тиҳам ми? Хел ҳавои моин дигар хел, моин дар Шотландия, моин камтарак дигар хел. Кембриҷи Кембриҷ? Кембриҷ дар куҷо? Кембриҷ и дар Британия? А, ёки ман ёдам нест. Кембриҷ. А, окей. Оксфорд, медонистам Кембриҷ. Хоб, Оксфорд, Кембриҷ, а, дар як ҷоанд. Бале, бале, бале. Дар Кембриҷи Оксфорд дар Англия, дар Америка чӣ? Гарвард. Окей, Гарвард, дар Амрико Гарвард. Не, хулоса, ака, мо модаем, фаҳмидем? Мода, мода, модельер. И тоқе, чия мепӯшӣ? Кулая мепӯшӣ, модельер мешавӣ. Як хело медуранд, я намуд меҷӯшад, месӯзад. Шумо чӣ совет метиҳед барои истодан? Истодан? Донишгоҳ, донишҷӯ, кор. Кор пайдо кунед. Хоҳиш кунед аз корхона, ки ба шумо визаи корӣ кунанд. Пас аз визаи корӣ шумо дар ин ҷо истед. Агар ки нашавад, донишгоҳ дароед, аз донишгоҳ хоҳиш кунед, ки ба шумо визаи донишҷӯӣ кунанд. Ана бо чӣ, бо чӣ роҳҳо ҳаст? Зан гиред. Зан надошта бошед, зан гиред. Дар кор нест, эй, ман Тоҷикистон меравам, дар Тоҷикистон зан мегирам. Эй, ҳама ҷо одам як аст. Ҳамин дар кадоми давлати дунё ҳама як ҳастанд. Ҳамин пошон, ақлашон, дилашон. Хоб, фарҳанг каме фарқият мумкин дошта бошад, аммо ҳамин мусалмона дар ҳамин Бритония мусалмонаш ҳаст, кофирашам ҳаст, хубашам ҳаст, бадашам ҳаст. Хоб, шумо ҳамин ҷода зан гиред, зиндагитонро бинед. Тамом, беҳтарин роҳ аст зангирӣ. А бача, смси ман намебурояд дар экрани худат. Омадест аст, дидам ку. Чӣ навистед? 4 сол шуд, чашмом омадест. Шоҳрух Фурик ҳолям Амрикода ё ки ватанда? Аслидин, эй бача, да Амрикои Фурик. Фурика катиш як якчанд 2 ҳафта, 3 ҳафта пеш гап зада будам. Да Амрикои ҳоли. Амрикода ҷиқидеста газа. Варақ варақ чустам. Чӣ варақ варақ чустӣ? Зан гиред, женитесь, друзья, на англичанке, на шотландке, на американке, на европейке. Чӣ шаҳрванде набошад, аврупоӣ бошад, ба занӣ гиред, ба шавҳарӣ бироед. Мушкиле нест. Ҳамаи мо як одам ҳастем, ҳамаи мо хулоса як фарқияте дорем. Феъли хуб дорем, феъли бад дорем. Тамом, дигар фарқияте нест. Зиндагии худтонро бинед. Забони миллали байналмилалӣ нест. Матни шеъра гӯш кунед, бобо. А, охи мо шеъра гӯш кунем, кати шумо гап занем, бародар, шумоям ака. Bet365, the ultimate Bet 365. Созай тенҷа, охи WhatsApp мад шамада як смс кун, брат. WhatsApp ша? WhatsAppш ма катиш кати Facebook ба фикрам гап задам. WhatsAppш, бародар, аёдум нест, рости гап. Ва алайкум ассалам. Мо имрӯз мавзӯъ, хуб, мавзӯи инам бародар худаш аҳамият дод. Ҳамин забони тоҷикӣ, забони тоҷикӣ дар Тоҷикистон забони тоҷикӣ давлатӣ ҳаст, аммо дар як хел ҳамсоя кишварҳо забони тоҷикӣ ягон чиз надорад, ягон статус надорад, фаҳмидед? Дар вақте ки забони тоҷикӣ ҳазорсоло забони байналмилалӣ дар ин давлатҳо буд, ҳатто забони давлатҳои ҳамин минтақа буд, фаҳмидед? Имрӯза бошад, моро таъна мекунанду латакӯб мекунанд, чаро мо бо забони тоҷикӣ ҳарф мезанем, мо бояд ба забони муғулӣ гап занем. Мо муғул нестем. О, шумо омадед ба минтақаҳои мо, ба забони мо ҳазорсоло суҳбат мекардед, ҳарф мезадед. Имрӯз шумо забони моро таъна мекунед, бар падартон. اگه نباشه دریا به قدر اکتفا کن، آب کم صفا کن، گذشته رو О, ҳам Ютуб, ҳам Тикток, мо ҳамин трансляция мекунем, ҳам Ютуб, ҳам Тикток. Ҳамин хуб нест? به قدر اکتفا. Гости охи, гости даъват кунед, ки мо гости қабул кунем, бародар. قسمت تو همین بوده Худро. که بر سرت Салом аз Ирон. Ассалому алайкум, نکن Орзу. گلایه Ва از алайкум قلم. ассалом. این Ва کار алайкум ассалом ба бародари иронӣ. قسمت تو همین بوده که بر سرت Румади. گذشته. نکن گلایه از Салом قلم. алайкум. این کار سرنوشت. Хубен, созен, дурустен, сиҳат, саломат ҳастен? Алҳамдулиллоҳ, раҳмат, ташаккури зиёд. Шумо чӣ хел? О, Нағз? Нағз, нағз, нағз. Чӣ, дар Лондон шумо медонед, ки тоҷик духтарон ҳастанд, мехоҳанд, чиза мехоҳанд, ман нафаҳмидам. Ман пурсидам, ки ҳастанд тоҷик духтарое, ки дар Лондон мехонанд. А, мехонанд. Э, ман дар Лондон нестам, охи, ман намедонам. Ман дар Лондон нестам, ман намедонам, мумкин бошанд, мумкин Дар набошанд. куҷо шумо? Дуртар, Шотландия? Ман дар Шотландия, ман дар шаҳри Глазгои Шотландия қарор дорам. Дар инҷа ман медонам, ки духтарои узбак, бачаҳои узбак, духтарои қазоқу қирғиз, ана, бачаҳошунам ҳастанд, ана, дар инҷа мехонанд, дар ҳамин донишгоҳи Глазго University, ана, дар дигар донишгоҳҳо мехонанд, аммо тоҷикҳои ман надидам дар инҷо айни ҳол. Дар Англия мумкин бисёр бошанд. А, тоҷик. Мумкин дар Англия бошанд. Чаро Ҳамин шумо дар хостам аз пайи шумо донишҷӯи пурсам, барои тоҷик духтар ки ҳастед? Ягон Просто келин барои мекӯвӣ ё ки писарам ягон каса хостам шу келин додани кунам ҳастед? барои. А, келин. Не, келин мекӯвам барои. Ба худо, келин кофтастед? А, барои чӣ ман пурсидам? Агар дида бошед, ҳамин дина буд, баромади Пешвои миллат буд, ки як духтарак баромад, ки он духтарак аз муъмино буд. Баромад дошт, гуфт, ки ман дар Англия соли дуюм таҳсил кардам дар мединститути Англия. Хоб. Тамом кардам дуюм курс. Мумкин ки 23 сентябр дарсаш сар мешавад, ба дарс меояд. Барои хостам фаҳмам, ки ҳамин гуна духтаро ҳастанд дар Лондон ё ки ҳаст. Лекин вай гуфт, ки ман якумин духтари тоҷике, ки дар Лондон мехонам. Ака, медонед чи, ин гуна ман тамошо кардам, рости гап, лекин то охир тамошо накардам, чунки ба ман каме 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 нафорид ман, рост чагом. Барои чӣ? Аввалаш, ки гуфтан дуруст нест, ки ман якумин духтари тоҷик ҳастам. Бибинед, дар Бритониё тоҷикҳои Афғонистон, тоҷикҳои Ӯзбекистон, тоҷикҳои ҳар гуна давлатҳо ҳастанд, фаҳмидед? Ин як. Дуввумаш, ки шумо дар Лондон, дар ҳамин Лондон чанд қад донишгоҳ ҳаст, ки ҳазорҳо нафарҳо таҳсил мекунанд. И ду, шумо наметавонед гуфтан, ки и ман якумин одам ҳастам. Масалан, ман дар шаҳри Глазго ҳастам, мумкин ки дар инҷа тоҷикҳо бошанд. Ман намедонам, ман як бор кати афғонистониҳо ҳамсӯҳбат шудам. Онҳо тоҷикҳои Афғонистон ҳастанд, аммо ҳамсӯҳбат шудам ва ё гуфтанд, ки хулоса, дар як қаҳвахона Кобул, ана дар ҷо гуфтанд, ки мо дар ҷо дидем якчандта бачаҳои тоҷике, ки 20-30 сол дар инҷа истиқомат мекунанд. Фаҳмидед? Ман ҳайрон шудам. Ваҳ, гуфтам, ман дар инҷа Бехабар тоҷикҳои мо ҳастанд бисёр, мо бехабар. Барое ки ҳастанд, ба қариби як навор дидам дар ТикТок, тоҷикзане, намедонам, вай навор бо кӣ буд, бо як писаре ҳаминҷа буд вай навор, ки вай зан дар ин ҷо, ёдам биромад, вай кас ки кор мекунад, аз Хуҷанд, 22 сол шуд, ки вай дар Ана, ана ҳамин аст. Барои ҳамин каме дуруст нест ин гуна ҳарф задан, ки ман якумин одаме ҳастам, ки абача, ту луна паридестӣ, ягон сайёҳ рафти, намедонам, дигар чӣ паридестӣ, ки якумин хе. Хуб, ха, намедонам, мумкин дар донишгоҳаш боша. Хуб, мушкиле нест, лекин Институташ. Ҳозир, як дақиқа, ҳозир ме, ҳозир, як дақиқа. Инҷа дар Ютуба мо чӣ кардастем? Инҷа дар як хел бемантиқон медурӯянд. Хулоса, чиз, пас оиди чиз, оиди чиз, оиди донишгоҳи тиббӣ дар ҳамин Лондон, Бритониё, дар донишгоҳи тиббӣ хондан, ман ба фикрам, ин як, мебахшед, хуб нест, барое ки Бритониё на он қадар донишгоҳҳои тиббӣ хуб дорад ва муаллимони тиббӣ хуб доранд. Мефаҳмед, хеле гарон аст. Инҷо забономӯзӣ мебиёянд, аммо тиб, мо ҳамин дар Бритониё ҳастем, охи нест аст. Духтуро ҳам аст, аз Ҳиндустон мебиёянд, аз Покистон мебиёянд, аз Африқо мебиёянд. Фаҳмидед? Инҷа худи ҳамин инглис кам аст. Фаҳмидед? Ана, масалан, шумо Олмон равед, Исроил равед, ана Амрико равед, ха, Амрико хуб, давлатҳое равед, ки дар ҳақиқатан тибаш хуб бошад. Албатта ки зиёд ҳастанд. Ҳамон Ҳиндустонам равед, беҳтарин табибон доранд. Ҳамон Эрон равед, э мардак, Эрон ҳам арзон аст, ҳам давлати мусалмонист, ҳам забони худат аст, хеле хуб аст. И дар Бритониё мактаби тиб на он қадар хуб аст. Фаҳмидед? Ана, хуб, мумкин ки маблағаш зиёд бошад, чӣ бошад, намедонам. Ҳар кас як чизи интихоби хуб дорад, интихоби худ дорад, аммо бале, хондан, албатта ки дар ҳама ҷо хуб аст, бале. Хостам фаҳмам, ёвам, донам барои хондани худ, барои хондани оянда. Чандон ман синну солам калон, лекин хостам, ки манам ягон бюджетный ёвам, ягон колледж, ягон чизе ки Барои таҳсил кардан синни сол фарқияте надорад. Бале, дар Аврупо асоси надорад синни сол. Ман, масалан, ҳозир ман таҳсил кардам коллеҷва, таҳсил барберӣ дуромадам, сартарошхона гӯем ба тоҷикӣ. Аввал рафтам забономӯзӣ, пас гуфтам graphic designer шавам. Graphic designer, хулоса, дили нияти зиёди хеле доштам, чунки каме маълумоте дорам, аммо як фикр кардам, ки гуфтам, ки 3 сол, 4 сол хондан дар кор аст барои graphic designer якбора. Хулоса, 3 сол, 4 сол барои ман хеле зиёд аст. Ана, ва барберӣ дуромадам, барое ки як дили нияти, як гапи хабаре дорам, ки хулоса, барберӣ дуромадам. Барберӣ дуромадам, барберӣ дар 6 моҳ, як сол мехонӣ, тамом. Хулоса, меравӣ, дигар мӯ пас кардан мегирӣ. Хуб аст барберӣ дар Бритониё, хуб аст, кори осону кори чиз. Бале, ва ҳозир барберӣ рафтам, ягон мушкиле нест. Graphic designer рафтам, хоб, қабулм карданд, қабул кардам. Автомеханик қабулм кардам. Автомеханик не, уҷа ҳамун механики мошинҳои электромобилӣ қабулм карданд уҷа, лекин мехонӣ, як рӯз не, уҷа 3 сол мехонӣ. 3 сол зиёд, 3 сол зиёд. Хулоса, мери, бо шогирд мешавӣ, пас аз шогирдӣ, хулоса, як хеле вақти тӯлонӣ мекашад. Дилам нашуд, лекин хеле мехостам, фаҳмиде? Дилам нашуд, гуфтам. Не, гуфтам, бет ҳамин барберӣ шавем, ха, каме чиз, ха, азоб натиҳем. Барберӣ хуб аст, барое ки ман мебинам, дар инҷо хеле гарон, як кадан. Ана о ина як бародар мегӯяд: «Апара, бигӯ, ки Тоҷикистон офис мо ҳай, мо дар кулли дунё ҳастем». Албатта, дар кулли дунё ҳастем. Тоҷико дар ҳар як гӯшаҳои дунё ҳастанд, ки ҳеҷ вақт гуфтан дар кор нест, ки ман якумин одам ҳастам, мисли Кристофор Колумбе, ки Амрикоро кушодам. Хеле гапҳо, ба фикри ман, дуруст нест, аммо хуб, ҳамин гуна одамо аст. Хуб, чӣ гапи хабаро бо? Аз мо ҳозираш инҷи. Шумо дар Лондон қарор доред ҳозир? Лондон ба як борам суҳбат шуда будем. Ман фаҳмидам, лекин шумо чаро, шумо масалан дар ҳамон Лондон хеле бисёр ҳастанд ку тоҷик духтаро, ба фикрам, не? А куҷое ки мо кор мекунем, мо ба нест. Ман гуфти ҳамон духтара, ки ман якта худам аз Тоҷикистон, дигар фермо. Шумо як кас ҳастен? Ман як кас ҳастам. Бачаҳои тоҷик ҳастанд охи? Бале, бисёр зиёд. Хуб, чӣ гуна ҳамин рафтор бо шумо, чӣ гуна ҳаст ҳамин бачаҳои тоҷик? Нас ганда не, ҳамашон хубанд, барое ки мо уже как акои додар шудагӣ, ҳар сол мебием, кор мекунем. Пули чор. Ха, нағз, нағз, не, иззати эҳтиром хулоса ҳаст, на? Ҳаст, ҳаст, худо шукр, ҳаст. Тарафи мо ганда не. Не, беҳтарин аст, беҳтарин аст, ана, беҳтарин аст. Бибинед, дар мо ирӯз як видеонавор дирӯз кардам оиди ҳамин забони тоҷикӣ дар Узбакистон. Як хеле узбакҳо дуромаданд: «Э, шумо миллатчиен» ва ин, ва ин, ва ин. Гуфтам, ки кати ҳамо камтарак ҳамсӯҳбат шавам, ки охи намедонам, кати ма камтарак ҳамсӯҳбат шаванд. Ана, забони тоҷика бисёриш намефаҳманд. Гуфтам, ба забони русӣ камтарак чӣ кунем, ки хуб, бо забони русия мумкин нафаҳманд. Хуб, якум бор омадастем. Ҳамин аст дига. Мо ҳамин рӯз, рӯзи истироҳатӣ. Э, ба худо, ки ҳавои мо чиз аст. Я тоқӣ да даст май, лекин чия пӯшидам, номаш, шапкае пӯшидам, ки каме мӯҳом рост шавад. Мӯҳом ҷингалабону борен шидагӣ ҳастанд, ҳеҷ не, ки рост кунам шуда мӯҳома. Аз мо чӣ хубиш дар чиз, фермаи мо, ки мо аз якум соле ки омадем, тренинг гузаштан, как бы мо инҷа дар тренинг гузаштан, гуфтанд, ки дар мо нест гапу чапе, ки миллатчигӣ бошад, ин фалон миллат, ҷудошавӣ набошад, ҷудокунӣ набошад. Дар инҷа мо набинем ҳамин гапу кора. Барои ҳамин ман барои чӣ фермаи худамро назмем? Барое ки нест дар инҷа, ҳеҷ ки ҳеҷ киро ҷудо намекунад: узбак, қирғиз, қазоқ, ҳамаш як хел. Ҳаст аз Полша, аз Латвия, Литва, аз Болгария, Украина бисёртар, Руминия, ҳама как баробар инҷо. Не, бале, дуруст, ҳамиш хуб нест, ҳамиш хуб аст ку охе. Хуб аст, барое ки ҳама ҳаст, якдигарфаҳмӣ, ягон гап нест дар мо. Иш ҳамаш хуб аст, аммо як чизи дига ман ака оиди чӣ ман гуфтам, имрӯз гап занам. Масалан, бинед, ҳамин забони тоҷикӣ вақте буд, ки то соли 1920-ма забони байналмилалӣ буд дар ҳамин Осиё, фаҳмидед? Дар ҳамин Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон забони байналмилалӣ буд ва ҳамин Узбекистону Самарқанду Бухоро ва дигар заминҳо ба мардум бо забони тоҷикӣ адабӣ ҳарф мезаданд. Ягон кас намегуфт, ки «Э, ту бояд гап назанӣ». Имрӯз бошад, як хело медонанд, мегӯянд, ки «Э, иҷа забони давлатиш хулоса дигар аст, забони давлатӣ кати гап зад». Хуб, баъд суол мешаванд: ман ҳазорсолу бобову бибиву амаку додару хоҳару касе ки набошад, ба забони тоҷикӣ гап мезад. Ту имрӯз омади, як муғул, мегӯӣ, ки ман ба забони ту гап занам. Чи аст? Мо чӣ хел иззату эҳтиром кунем ба ин гапа, суханои ту, фаҳмидед? Ҳамин Тоҷикистон ба масалан, мо ягон каса маҷбур намекунем, ки ба тоҷикӣ гап занӣ. Ман ягон бор надидам, ки як кас гӯяд, ки «Ту чи ба забони худат гап задестӣ, ба забони мо гап зан». Ана ин ҳолатҳо ҳастанд, аммо ҳамсоя кишваруда то ҳол ҳастанд. Дар куҷо дида мешавад ин ҳолат, ки ба забони Ин ҳами дар Инстаграм дуроед, як бор хонед Инстаграм, ҳамин бачаҳои А? Например, дар Лондон ин гуна нест, барои ки Не, аз Лондон забони Лондон ба нест, Лондон ба не, ман мегӯям, дар ҳамун Тоҷикистону дар Ӯзбекистон, масалан. Ман Лондон инҷа чӣ дахл дорад? Лондон ин як шаҳре ҳаст, ки ҳар Дар миллатҳо ҳастанд. Ӯзбекистонам ин гуна, ба фикрам, ягон вай набуд. Например, ман мерам, ман намедонам забони ӯзбекӣ, ман бо русӣ гап мезанам. Не, дуруст, ман мегӯям, кай ки ба тоҷикӣ гап мезанӣ, масалан, шумо тоҷик бошед, шумо ҳазорсоло авлоду аҷдоди шумо ба тоҷикӣ гап зад, имрӯз мебиёянд, мегӯянд, ки ту ба тоҷикӣ гап назан, ба забони ман гап зан. Ба чӣ хел бояд ба и ҷавоб диҳӣ? Масалан, ман ҳамин як дирӯз видеонавор кардам. Ман дар нами чизо, поезд гӯем, поезди Душанбе, аксарак Душанбе рафтем. Бовар кунед, нами дарди сар буд. Яъне ҳамин марзи Ӯзбекистонро мегузаштем ку, ҳар як марз ба 2 соат, 3 соат, 4 соат ҳамин безор мешидем аз интизориам. Пас меомадан, бо моро мегуфтанд, чизомоя мегирифтанд, латукубам мекарданд ана ва ҳатто а? Кадом вақт буд ин кор? Соли 2015 гуфтаистам ки, 2015, 16, 10 сол пеш. Оли ягон чи не, амо як бадбахт зинда буд намо вақтош ба хоси хубтар аст, албатта ки, аммо чиз нами дар Ютуб як духтари тоҷике, ки дар Амрико зиндагӣ мекунад, амо Ӯзбекистон рафтааст, ӯ шаҳрванди Амрико аст, гуфтааст, ки ман дар аэропорт, гуфтааст, ки ман ба забони тоҷикӣ ва англисӣ суҳбат мекунам, ки амо як чиз, пограничник чӣ мешид? Ина ман дидам ҳамин наворо. Хулоса, инаму мегӯяд, ки ту чӣ ба узбекӣ гап намезанӣ, чӣ ба тоҷикӣ гап мезанӣ, ва миллатчигӣ мекунад. Хулоса, ҳар гапаш мезана. Охи, дар Канада ду забон аст: фаронсавӣ, англисӣ. Дар Афғонистон форсиву паштуву бо ҳазораву узбаки дигарош, аммо форсиву пашту як бузургтарин забонҳо ҳастанд. Хуб, барои чӣ? Барое ки дар ҳамон Канада фаронсавиҳо бисёр ҳастанд, инглисҳо бисёр ҳастанд. Дар Афғонистон тоҷикҳо бисёр ҳастанд, паштуҳо бисёр ҳастанд. Хуб, дар Узбекистон зиёда аз 12-13 миллион тоҷик аст, аммо забони тоҷикон ягон қудрате надорад дар он ҷо, фаҳмидед? Ва ягон кас ҳаққу ҳуқуқе надорад, ки гӯяд, ки забони мо кати гап за, забони худта хулоса парту. Бале, ҳаминҷа дигар мусиқӣ карде. Мусиқия гӯш кунам, чихе мефаҳме? Хуб мефаҳм. Эози ихе мусиқия паст карда, баланд аст. Хоб, майли. Салом алейкум, мистер Босс. Салом алейкум. Как ты? Хорошо, все хорошо. Как вы? Да, ничего, нормально. Вот хочу попросить у тебя. Вот у тебя же лайфов идут, тоҷики, Самарканд, Бухоро, тоҷик. Что ты хочешь добиваться от этого? Можно спросить? А что ты попросил? Ты сказал то, что ты хочешь попросить от меня что-то. Что ты хочешь попросить? Не, нет, ты говоришь, что вот это тоҷи, Самарканд, Бухоро, тоҷики, тоҷики. А? Окей, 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 они ну. говорят на таджикском. Ну. Но это же считается сейчас узбекистанская земля. И что? Ну, что ты хочешь добиваться от этого? Чтобы ну, они говорили эфире, на своем да? родном языке. Но они говорят на своем языке. Они есть такие каналы, которые на таджикском Ну, передают. вот Когда был вообще это последний раз? Слушай, В Узбекистане? есть люди, вот ты в каналах зайди к ним, они говорят: не говорите на своем, говорите на узбекском, это Узбекистан, государственный язык. Я говорю: слушай, таджикский язык тысячелетиями был языком межнационального общения на этих территориях. Вплоть до 1920 года таджикский язык был государственным языком. С какого перепуга ты, монголоид, приходишь и говоришь мне, чтобы я перестал говорить на своем родном языке? Почему ты себе это позволяешь по отношению к коренному населению? Почему? В то время как в Таджикистане такого абсолютно нету. В Таджикистане, узбеки есть, туркмены есть, таджики есть, которые абсолютно не знают таджикский язык, но живут, и у нас нету такой дискриминации. Понимаешь, брат? Вот по отношению ко мне, как к гражданину Таджикистана, была дискриминация в 2015 году, о чем я никогда не говорил. Никогда, клянусь Это Аллахом. Где было? Это Я тебе скажу, дискриминация? Я тебе сейчас скажу, я никогда никому не говорил, но я вчера посмотрел видеоролик, где по отношению к одной таджичке вот дискриминация проявилась из-за того, что она не говорит по-узбекски. Я вспомнил, как ко мне обратились в Пахтаабаде, если я не ошибаюсь, когда я ездил из России в Таджикистан. И там пограничники, они вот один ко мне приходит, говорит, на узбекском говорит, я немножко узбекский понимаю, он говорит: «Ты узбекский понимаешь?» Ну, на узбекском. Я качаю головой, и он говорит: «Ты чё, қӯчқор, что ли? Ты почему узбекский не знаешь, қӯчқор ебаный?» И я таджик. Я сижу, я студент в то время был. Они у меня ноутбук отобрали, жесткий диск отобрали, сказали, там у тебя порнография, там ислам, хотя там абсолютно ни порнографии не было, ни... Исламские были, исламские были, но там вот не такие религиозные, фанатичные, ну, как обычные мусульмане. Ты что, у тебя фоток нет, что ли, про ислам? У тебя есть. Вот. И они забрали это все, и не только у меня, и других студентов в том числе. И вот под предлогом порнографии, ислама, все такое забирали, короче. Забрали, и потом: «Ты что, узбекский не знаешь?» Я говорю: «Ну нет». «А ты что, баран, что ли? Баран ебаный, узбекский не знает». И ушел, короче. И я это понимаю. И я внутри сердца говорю: «Ну хорошо, давай переедем в таджик границу, в Таджикистан. Я тебе потом покажу, кто есть кто». Понимаешь, да? И это было 10 лет назад. 10 лет назад. Но я это еще до сих пор помню. И вот вчера я смотрю видеоролик, вот точно такая же ситуация. Почему по отношению к таджикскому языку такая дискриминация и почему у таджикского языка нету никакого статуса? Как это? В Узбекистане Не-не-не, ты не огромное количество таджиков живут. Почему ошибаешься. Почему у таджикского языка нету никакого статуса? Это язык, на котором тысячелетиями в этом регионе говорили. Даже в Бухарских Эмиратах, в Самаркандских минаретах все на таджикском языке написано. Даже эмир Алимхан, последний эмир Бухары, в ее надгробии на таджикском написано. В его, как его там, в его доме, да, где он спал там, все на таджикском языке написано. Почему вот такая дискриминация? И ты говоришь, чего ты добиваешься? Да, уважения! Если ты меня уважаешь, я тебя буду уважать. Если ты меня не уважаешь, как я буду уважать тебя? Понимаешь, да? Не, подожди, да, я тебя понял, твои мысли я понял. Но сейчас ты идешь, допустим, я из Самарканда, смотри, я узбек, но я из Мгм. Самарканда. Если ты приедешь в Самарканд, ты можешь на любых языках разговаривать. И ты приедешь в любом государстве, да, ну, любой город. Если тебе попался один такой пограничник, это не надо на всех обижаться, понимаешь? А почему ты говоришь то, что я на всех обижаюсь? Чего ты решил, что я на всех обижаюсь? Я разве насчет всех говорил? Нет. Я никогда не Нет. говорю, что все такие. Нет. Вот, не Нет, приписывай это ко просто мне. Я имею в виду, М? Вот смотри, ты хочешь, как, ну, как объяснить? Ну, там 30 миллионов населения живет, да? Из них, говорят, может быть, 80-85 процентов на узбекском языке, есть на русском языке. И, ну, это, знаешь, как, если там 2 миллиона, они, никто никого, там дискриминации нету такого. Ты таком, один попался, мыслишь, что в таджикском языке нету уважения. Извини, в Узбекистане на всех нациях есть уважение. Если ты приедешь, ты разговаривать будешь на английском, они будут говорить на английском. Ну, один идиот попался тебе в этом, ну, знаешь, в пограничной службе. Ну, не надо рассуждать это все. Но езжай вот в Россию. Россия хуже тебя будет относиться. Вот вижу, да, на всех народах. Почему ты этого не говоришь им? Что дискриминация языка нации идет в России. А Почему я ты этого говорю, не говоришь? я говорю. Ты говоришь, Нет, я говорю, я здесь... я говорю, я Я просто не вижу перестал. от твоей стороны, Подожди, вот, подожди. как бы это Я самое. Я тоже перестал- живу в Британии, да? Я перестал записывать видеоролики на русском языке. Но я до этого говорил, если ты, не знаю, Ты сколько уже времени, может, смотришь, не смотришь, я уже об этом говорил. Я не только заступался за узбеков, за кыргызов, за таджиков, потому что мы все среднеазиаты, у нас общая история, общая семья, все такое. Я заступился за, я говорил об этом, но я сейчас перестал немножко записывать видеоролики. Я не только на таджикском, и на русском, на таджикском я вообще мало видеороликов я сейчас делаю, потому что, ну, у меня уже свое время, не хватает времени и так далее. Но я об этом говорил и говорю. Понимаешь? Я об этом говорю, какое отношение в России. Я вот говорю в таджикском сегменте, говорю, вот вы пользуетесь большинство русскими словами, вот половина слов на таджикском, половина слов на русском. Перестаньте это делать, в то время как в России не уважают ваш язык. Ни ваш, ни узбекский, ни киргизский. Было время, когда вот в метро хотели, ну, сейчас есть, скорее всего, я не знаю, надписи путеводителей на узбекском, на таджикском, на киргизском. Очень большое количество россиян были против этого. Не, если вас не уважают, то такой же ответ. Какой привет, такой ответ, и все. Я говорю об этом. Не, я вижу, просто ты обижайся на это, знаешь, всегда. Вот, у тебя тема идет Самарканд, Бухара. Но извини тогда, вот в 1920 году Сталин и Ленин это начертил, знаешь, что Душанбе раньше относился к Бухарскому ханству, да, эмирству. Это Бухарский эмират, если да. историю читать. Ну, Да, потом это пришли два идиота, а разделили эту страну, если ты хорошо знаешь. Это сейчас ты хочешь, да, обидно, да, там живут, да, скажем, 4 миллиона, там 3 миллиона таджиков живут, да, отделился от Таджикистана. Где? Но это не В Узбекистане не 3-4 миллиона, в Узбекистане более 12 миллионов таджиков живут, брат. В Основное Узбекистане население, более 12 миллионов, в Таджикистане 1, 2, 3 миллиона, может быть, узбеков живут. В Узбекистане более 10 миллионов 100% живут. И там есть люди, которые сами таджикские узбеки, узбекистанцы, то есть, говорят об этом. Ну хорошо, пускай по-твоему будет, да, понимаешь? Дело в том, что сейчас, если ты будешь вот этот каждое время будешь говорить, Ну, вот смотри, я понимаю таджикский язык, я не говорю на этом, да, понимаешь? Я Мгм. Хотя живу в Самарканде, я пришел, вот с тобой даже мы разговариваем на русском языке, если так образно говоря, потому что этот, знаешь, многие-то говорят на русском, потому что если сейчас я говорю на узбекском, они не понимают, ну, максимум 50 миллионов понимают. Ну, Если на таджикском, максимум 15 миллионов понимает нас двоих, да? Ну. Мы говорим оба на русском языке. Если Мгм. Вот сейчас мы будем с тобой разговаривать на английском, будет там у нас 1,5-2 миллиарда понимать людей, понимаешь? Ну. Это как тебе объяснить? Это не дискриминация, что неуважение к одному языку, да? Это ты должен понять. Это сейчас, в данное время, это мы можем это, как сказать тебе? Если население побольше, будет они разговаривать на эти языке, да? Понимаешь, Хорошо, о чем я говорю? Хорошо. Вот смотри, я тебе пример привожу, ты мне тоже пример приведи. В Канаде, на каких языках говорят в Канаде и в каких, какие языки в документообороте в Канаде? Можешь сказать? Французский, английский идут Вот. основные. Почему? И потому что из Франции много, из Англии много. Вот. Эти две, скажем так, колониальные империи, которые когда-то имели свои, скажем так, территории, они боролись между собой. В Афганистане на каких языках говорят, знаешь? Вот самые такие Да. популярные. Какие? Да? Афганский, пуштунский и ваши таджикский. Вот. Почему? И Потому узбекский. что, да, ну, в основном там фарси говорят, потому что, ну, древний язык, скажем так. И сейчас пашту, потому что в основном там пушту, в основном таджики, потом узбеки, потом хазарейцы и так далее. Но в основном таджикский и пушту, потому что там население, понимаешь, да? Население много, и уже с древности об этом говорили. Мы берем сегодня Узбекистан. Опять же, в Узбекистане точно такая же ситуация. Население. Узбеков много, таджиков много. Да, так есть. Таджиков много в Узбекистане. Но с 1920-го, это тоже факт, который нельзя переплюнуть, понимаешь, да? Вот ты говоришь, нас разделили. Хорошо, нас разделили. Но ты просто представь, когда кто-то тебе запрещает говорить на твоем языке, вот Столетиями, понимаешь, да? Вот это было. С 1920 года была конкретная дискриминация по отношению к языку таджикскому. Почему? Потому что были закрыты университеты, школы на таджикском языке. Где ты видел, чтобы за 100 лет вот язык, который вот буквально тысячелетиями был на какой-то территории основным языком, в какой-то момент кто-то пришел и запретил говорить на этом языке? Закрыл все школы и перестал. Как это возможно вообще? Это понимаешь, это называется дискриминация. Это геноцидом вообще можно назвать, геноцидом языка точнее, да? Вот, это было, брат. Но, хорошо, сегодня. Это кто делал? Это русские делали, понимаешь? Брат, это сделали пантюркисты и русские. Пантюркизм, пантюркизм, панисламизм есть, пантюркизм, паниранизм есть, там вот пан, пан, пан. То есть это немножко грубая форма по отношению к национализму, скажем так, немножко есть такое. Вот, ну, панарабизм еще есть, как говорится. Вот, ну, в любом случае, даже если это было, да, вот сегодня обычная практика для тебя. Клянусь Аллахом, если ты себя сам уважаешь, если ты себя считаешь мусульманином, я могу тебе фактами доказать, привести тебе примеры. Например, вот самаркандские таджики или бухарские, когда они делают видеоролики на своем родном языке, многие комментаторы пишут: «Узбекча гапир, узбекча гапир, онайни сикай, сен люли тилига суҳбат қилинг». Короче, на узбекском говорит, ты говоришь на языке джуги, на языке люли, вот, говори на государственном языке, что за херня, вот такое. В таджикском сегменте нету такого. Вот я сейчас могу тебе привести, показать. В таджикском, вот я вчера смотрел видеоролик, где один блогер из Таджикистана, он узбек по национальности. Он записывает видеоролики с узбеками, которые живут в Кургантюбе, в Уротепе, в разных Истаравшан, в районах Таджикистана. Ни одного комментария, клянусь Аллахом, нету, чтобы там пишет: «Эй, ты почему говоришь на узбекском? Говори по-таджикски, ты в Таджикистане». Нету такого. У нас нету дискриминации такого. Может быть, такие редкие есть, но нету масштабного, понимаешь? А вот в Инстаграме я уже до этого делал видеоролик, где показал, ну, что это такое? Тысячи, Не, 5 может тысяч, быть, 10 тысяч слушай, лайков. Ну, может быть, они не понимают таджикский язык, поэтому они пишут. Из-за И этого. что? Не понимаешь, не смотри. Я же, если я что-то не понимаю, я не буду брать и ругать его за то, что я не знаю его язык. Как это Ну, вообще? это, его, это их личное, это, скажем, и их это, я не могу за них отвечать, вот, я могу. Вот, вот за них ты, Если, брат, смотри, вот если я сейчас скажу, ты потом договори. Вот когда ты за них не можешь отвечать, и моя цель донести до них, что, hey, люди, вы не правы в этой ситуации. Вы не должны так проявлять свою нетерпимость к другому языку. Этот язык таджикский. Вот хотите вы или не хотите, это у вас в крови, это у вас на языке, это у вас в уме. Потому что тысячелетиями этот язык был государственным языком. Даже ваш, вот вы говорите Амир Тимур, да? Ваш Амир Тимур говорил на этом языке. Амир Алимхан и другие, все вот амиры говорили на таджикском языке. Они писали вот в дворцах, вот в Самарканде, Бухаре, Хиве и других городах на фарси написаны надписи. Почему вы так относитесь к этому? Я вот хочу донести вот это. Это не является проявлением нацизма, нетерпимости по отношению к узбекам. Нет. Это наоборот. Это чтобы они подумали над этим и не допускали такого, понимаешь? Говори, брат. Ну, ты говоришь, ты сейчас, ну, ближайшие у тебя родственники или там, ну, семья был в Узбекистане или нет? У меня Слышал? Ближайшие родственники в Самарканде живут. Я сам из Пинджикента. У меня А, родственники. Ну, граница, вот граница. И вот я уже, сколько, я тоже уже живу в Лондоне, вот смотри, Ну. и ты тоже живешь в Британии, Ну. да? Я в последнее время переходил границу в Таджикистан, Панджикент. Такого не было. Знаешь, я пришел, перешел, я спрашивал, вот, которые оттуда перешли, вот наши, и у меня тоже интересно вот это, который ты эта тема обсуждаешь всегда. Я их, я, вот ваших таджиков я спросил, местных. Они сказали, нету. Они когда переходят границу, они говорят, если узбекский не знают, да русский тоже не знают, они говорят на таджикский. Там есть таджик-пограничник, узбекские происхождение, понимаешь? Они говорят на твоем языке. Нету такого. Ну, блин, там может быть из 30 миллионов там комментах пишут там 50 тысяч, может, 100 тысяч максимум. Это, знаешь, это у всех есть говно. Знаешь, если вот сейчас я приеду, буду снимать на узбекском, а они мне по-любому не понимают ваши, да? Они Вот. по-любому будут писать. Не-не-не-не-не-не. Ну, Ну вот, смотри, За я всех не тебя отвечаю, понимаю. я тоже, да. Я тебя За пони- всех-то не Я отвечаю. тебя понимаю, но смотри, смотри. Везде говорят, есть расизм. Везде говорят, есть расизм. Но где-то, вот смотри, в каждой стране есть преступность, да? Но в какой-то стране уровень преступности выше, чем в другой стране, понимаешь? То же самое расизм, нетерпимость. Я опять же говорю, вот в России расизм, он по отношению к мигрантам, не русским, Сто очень. процентов. Да, он выше, понимаешь? По поводу наших стран, вот опять же я привожу пример тебе. В Таджикистане такой нетерпимости нету. Нету к узбекскому языку. К узбекам такой нетерпимости нету. У меня лучший друг узбек из Таджикистана. Друзья узбеки тоже есть. Мы с ними отлично, ну, друзья, живем и живем без проблем. И у нас нету такой нетерпимости. У нас нету, в комментариях не пишут: «Эй, какого хрена ты на узбекском говоришь, говори на таджикском». Я тебе еще раз говорю, я Сколько тебе. миллионов живет вот в Таджикистане узбеки? Этнические. Этнические. Может быть, Сколько 2-3 миллиона, я точно не знаю. Вот 2. Может быть. Да. Может, Да. понимаешь? Ну, подожди, у нас статистика есть, там где-то 1,5-2 миллиона или 2,5 указано, я точно не знаю, понимаешь? Но не более 3, скорее всего, не более 3 миллионов. И то они живут в приграничных районах с Узбекистаном. Да. И то, да, но в любом случае у нас нету такого. И в Может, соцсетях. они все говорят на таджикском языке? Брат, Из-за этого? не-не-не, подожди, вот я тебе еще раз говорю, в Таджикистане живут узбеки, живут туркмены, которые абсолютно не знают таджикский язык. Ну, абсолютно не знают. Вот я тебе слово даю. И я обязательно, вот когда я в Таджикистан поеду, иншалла, я поеду в эти регионы, где узбеки живут, я сниму видеоролики. И это 100% они не знают таджикский, но они живут в Таджикистане, у них таджикское, таджикистанское, да, таджикистанское паспорт, они учатся, живут, ну, живут как нормальные другие люди. Никто по отношению к ним не проявляет, типа: «Эй, ты почему не знаешь?» Нет, ну, живи, живи, нам-то что, это твоя жизнь. Вот, а в Узбекистане они говорят, кто не знает узбекский, ему не должны госуслуги. Госуслуги им. Кто тебе сказал? Вот откуда ты такие информации берешь? А вот если я сейчас Кого? тебе. Хорошо, вот если я сейчас тебе найду вот эту информацию, что ты на это скажешь? Ваш парламентарий об этом говорит. А если я вот сейчас найду тебе это? Ну, найди. Ну, А вот вот видишь, что ты, говорят? ты обвиняешь меня, ты говоришь то, что откуда ты находишь, это бред, все такое, в то время как я говорю, я вот фактами могу заручиться. У вас есть парламентарий, его зовут Алишер, я точно не могу, Алишер. Депутат. Да, Его да, есть. депутат, который говорил, те люди, которые не знают узбекский в Узбекистане, они не должны пользоваться государственными услугами. Это он говорит. Каждый узбекистанец должен знать узбекский язык. Если он не знает узбекский, ему нельзя, ну, государство. Нет, это, подожди, вот я понял, этот кусочек ты взял от этого депутата. Почему он этого сказал? Вот смотри, он, ты, вот в России же был? Я знаю, что там было, но Россия А, это. Вот Я и, вот знаю, что именно. это. Он Я знаю, свои. Да подожди, вот Хорошо. Подожди, это он же не сказал против таджиков что-то, да? Он кто, не знаю, он сначала, это российские депутаты начали вот это говорить, чушь, знаешь, и он к этому отрицательно ответил, понимаешь, депутатском уровне. Он сказал, что этот Узбекистан, кто в Узбекистане живет, это узбекский язык в первую очередь идет. Они все должны на узбекском говорить. Вот мы с тобой вдвоем живем в Британии, да? Кто? Я выхожу, я говорю на британском языке, английском языке. Ты тоже выходишь, говоришь на английском, не таджикском же, правильно? Я когда учим. Иду, я вот ты сейчас в Британии, когда я иду в школу, в университет или в куда-нибудь, неважно, если я не знаю английский, они мне предоставляют переводчика, переводчика, братан. Окей. Хоть это и не мой родной государство и так далее, они мне находят переводчика. Ты попробуй в России идти, скажи: «Мне нужен переводчик». Они тебе Мы не говорим о скажут, России. Мы, подожди, в России есть национальные республики, в которых они говорят на своем родном языке. Да? Да. Вот. Окей. Мы Они сейчас. новости идет в каком языке у них? У них есть на своем языке, на других языках, на русских. Слушай, здесь Россия, в России тысячелетиями говорили на русском языке. Вот о чем речь. Узбекистан — это такая же страна, как и Канада, как и Афганистан. Вот к чему я веду. Где живут таджики, узбеки. Это основное население этого региона. Потом другие нас меньшинства идут, но основные — это таджики и узбеки. И это никак не можно, нельзя переспорить там туда-сюда. Но когда, кстати, там этот директор, директор, говорю, ректор университета журналистики, еще один Узбекистан, он говорит: те люди, которые не знают узбекский, но живут в Узбекистане, они то ли тугодумы, то ли больные люди. Понимаешь, да? По его логике, те люди, которые живут в Таджикистане, не знают таджикский, они то ли больные, то ли, короче, тугодумы. И он это относит вот к узбекам, которые, узбекам, туркменам, которые живут в Таджикистане. Я еще раз говорю, в Таджикистане есть узбеки и туркмены. Я сам видел их, я сам знаю, где они абсолютно не знают таджикский язык. Вот ты говоришь на таджикском: «Салам алейкум, как ты», все такое. Он говорит: «Мы не знаем таджикский». И русский они тоже не знают, к сожалению, многие. Вот, но в любом случае они живут. И это неправильно так Им говорить. Переводчика дают? Переводчика дают, когда в школу идут? Они, когда в школу идут, у них, во-первых, есть свои школы на узбекском языке, на туркменском языке. В Таджикистане есть туркменские школы, если ты не знал об этом. Вот. У них есть свои школы. Если они Сколько куда. там по статистику? Ну, сможешь сказать это? Что? По статистике. Школ? Ну, сколько школ есть? Узбекоязычных Которые более 200 школ в Таджикистане. Узбекоязычных. Более 200 школ. Туркменских мало, потому что туркменов там мало. Это само собой. Но туркменские есть. Туркменские школы есть. И здесь только одна загвоздка. Когда они поступают в вузы, государственные экзамены идут на таджикском, на русском языке, на английском языке. Узбекского, скорее всего, нету. Вот здесь проблема. Нет, вот видишь. Подожди, не, я не скрываю это. Я это не скрываю. Я то, что есть, я говорю. Я бы был рад, если бы в Таджикистане еще было бы на узбекском языке госэкзамены. Если кто-то не знает узбекский, то есть таджикский язык или русский язык, неважно, понимаешь, да? Это считается нормально, это является хорошим делом, так как, опять же говорю, мы тысячелетиями жили бок о бок, и мы должны к этому вести, к этому ходить, идти путем этого, понимаешь? Вот. Но у нас не говорят в Таджикистане: если ты не знаешь таджикский, то ты, короче, дурак или больной. Понимаешь? Вот это, вот, вот к чему я говорю. И суть в этом. Но мы сдавали на отлично. Он что-то пишет здесь. Я... Вот, и вот я не знаю таджикский язык. Что? Я не знаю, короче, здесь кто-то пишет, но мы сдавали. Вот в чем суть. Я не пытаюсь там призывать там к дискриминации. Нет, я призываю наоборот. Люди, если мы хотим дружить, мы соседи, соседи с соседями должны быть, не знаю, они очень близкими, понимаешь, да? Если мы дружим между собой, у нас не должны быть вот таких недопониманий. Опять. Ну, скажите, нету такого, что вот иди в базаре, да, любом базаре, в Самарканде, в Бухаре я не был, иди в Самарканд, ты говори на таджикском, они тебя все, потому что они там местные таджики живут. Они Ако, тебе на таджикском Ако, языке брат, смотри, любой язык и любой язык, абсолютно любой язык, который не подкреплен никакими документами, хочешь ты этого или не хочешь, он забудется, он будет, короче, он исчезнет, понимаешь? Наш язык сохраняется только благодаря документам, только благодаря надписям. Если нету школ, если нету журнала, если нету энциклопедии, если нету вот этого литературы, то ты хочешь этого или не хочешь, это по истечению времени оно исчезнет, понимаешь? Оно будет Смотри. Вытесняться другими языками. Ты 70 лет, 80 лет был под русскими, да, и Узбекистан, и Таджикистан, 70-80 лет с нас сосали кровь, понимаешь? Ну, и Ты учился даже, вот, ты говоришь, ну, мы с тобой говорим только на их этот, фашистский языке разговариваем, да, мы с тобой, вот, чтобы друг друга понимали. Это не фашистский язык, это русский язык, но среди русских много Ну, фашистов. Ну, Да, много, немного, но, блядь, 70%. Понимаешь? Это мы берем пример от них. Понимаешь? Вот. Это если у тебя вот даже литература, вот это все, тогда, это, тогда, тогда, до 90-х годов ты был такой, этот, скажем, таджикским в этом, литература или там адабиёт, там математика, ты учился на в этом, на русском языке, понимаешь? Твои родители даже, Не, мне почему? Кажется. Почему? У нас были таджикские школы. Кто тебе сказал? На каких буквах писали твои родители? Вот ты, может быть, ты На после кириллице, 90-х на кириллице, когда перешли на кириллице писали. Ну, Да, таджикский до язык. Этого ты говоришь, вот Бухаре, там, на каком языке? На таджикском же был, правильно? Ну, Ты как? Вот. Почему на таджикском не было вот, до 90-х годов? 70 80 тебя не преподавали этот, учителя, вот это все, вся, вся вот это. Я к чему я это говорю? Сейчас, скажу тебе так, это было, это, знаешь, идеология от русских осталась, понимаешь? Это сейчас время надо. Ты сравниваешь вот Канаду, да? Канада сколько миллиардов ВВП, да? Это зависит от экономического, понимаешь? Что тебя построить в таджикском языке школу, надо миллиард. Бесплатно никто не строит, бесплатно нету никого, нигде. Ты сам живешь вот в этой Британии, да? Бесплатно ничего нет. Вот ты иногда сравниваешь Канада, Британия или и так далее. Но это учитывая, что узбекистанский ВВП, ВВП, таджикистанский, Подожди, подожди. Красный ВВП. Я просто, я тебя слушаю и слушай, школы строят — это обязанность государства. Да, Это чтобы обязанность. деньги надо. Ну, это, понимаешь, Деньги нет есть. такого, что Деньги у государства есть. Деньги у государства есть, брат. Это здесь не миллиарды тратятся на постройку школ. Школы, образование — это первостепенная цель государства — сделать образованными своих жителей. Это есть. А, по поводу того, что ты говоришь, то, что это русские. Нет, это не русские. Чё, в Турции это русские были? Нет, это не русские были, когда Независимость была, не, не, my не, в Турции, знаешь, то, что там фарси тоже в том числе был государственным языком, ты об этом знаешь? Нет. Вот Не ты не знаю. знаешь, вот фарси был официальным языком Турции, вот эмир Абдуль-Хамид и другие вот это, да, султаны, они говорили на фарси. Вот при входе в минарете в Стамбуле написано на фарси. У них вот это, да, даже, как его там, Руми. Не фарси, арабский вот надпись. Они до этого писали на арабском языке, читали, писали на арабский, не Говорили, фарси. Говорили на фарси, брат. Говорили на фарси. Говорили. И вот еще раз зайди сейчас, проверь. Вот у тебя телефон рядом с собой, просто напиши. Если я ошибаюсь, можешь потом поправить меня и сказать, что я говорю неправильно. Вот, говорили на фарси, и что там изменили? Там изменили вот это все. Фарси, арабский, они отсюда, это не наше. Мы должны перейти на тюркский. Они перешли на тюркский, понимаешь, на новый алфавит, убрали со всех мест там ислам, мусульман и так далее. Вот Энвер Паша, у него такая политика была. Вот почему я напомнил тебе о пантюркизме, это идеология была. Вот джадиды, которые были из Бухары, из Самарканда, да, джадиды, джадидон, вот, они были группировкой, которой они против, скажем так, вот языка, против всего этого выступали. Они хотели создать единый Туркестан, если ты об этом не знал, который включал всю Среднюю Азию, понимаешь? И там были еще турецкие, скажем так, помощники, которые воевали с Россией, Российской империей, и устраивали козни в Средней Азии против Российской империи. То есть это глобальная политика, это не только беда России, то есть это не то, что Россия у нас только посадила на это, нет, это неправильно. Это не, это правильно. Скажите, вот если вот это Россия не было бы, да, такого тоже, скажем, извини, но тебе будет сейчас обидно, Таджикистана и Узбекистана тоже не было бы. Понимаешь, вот ты взял два дурака и взял ручку, и по карте прошел, вот это будет Таджикская республика, вот это Узбекская, вот это будет Туркменская. Это раньше относилось к Бухарский эмирство, да? Они говорили на, как ты говоришь, бухарские эмиры говорили на таджикском, на фарси языке, да? Если они не были бы, они до сих пор бы говорили на этом. Вот эта учеба все, которую ты хочешь, вот это было, вот это бухарские эмирства, да? Понимаешь, это тоже, если они русские не были. Вот. Из-за них вот это и произошло. А ты сейчас говоришь вот это, да, что, ну, такого нету, что я тебе отвечаю. Вот я в следующем году приеду в свой город, ты можешь приехать обратно, вот в город, да, тебя пойдешь, вот на каком языке ты можешь разговаривать. Даже есть, да, мне кажется, на таджикском языке каналы. В Таджикистане, не знаю, показывают или нет узбекские каналы. Я вот это интересно для меня. Ну, такого нету, что, блин, ну, есть, да, ты иногда обижаешь, твои комменты. Вот хорошо, почему говорят таджиков люли? Вот скажи мне, объясни, почему они говорят это люли? Почему нас Ну, говорят... вот если при... Почему говорят, что Амир Тимур вас привез из Ирана? Вот такое же говорят. И многие в это верят. Почему говорят то, что вы из Индии, вы то говорят, вы из Индии, то говорят, вы этот Амир Тимур с рабами принес в Самарканд, Бухару, и вы построили потом это. Это откуда вот это они берут все? Или ты тоже Не, с вот этим верен? щас, не, не, я это самое, я вот сейчас, если там, вот тут как-то турист приедешь, да, вот Регистан, Шойзинда, и в других местах, я не был в Бухаре, но вот это, там попрошайки, да, попрошайки. Ну. Этот, они говорят на другом непонятном языке, да, на таджикском в основном, некоторые. Ну. Понимаешь, поэтому у них вот нынешняя этот, ну, молодежь идет, они же не понимают, из-за этого вот эта мода идет. Из-за этого, понимаешь? А почему они просто да. Хорошо. А почему они не говорят, почему бухарские евреи говорят на таджикском? Почему они не говорят, вы таджики, вы евреи, но именно люли говорят? Вот это мода. Почему? Почему азербайджанцы, армяне тоже говорят вот на таджикском языке? Там. Кто говорит? Азербайджанцы, которые вот в Самарканде, Бухаре и других районах живут, они очень хорошо знают. Армяне тоже, я видел то, что они говорят на таджикском. Почему они говорят, что почему вы говорите на вот этом языке? Почему они не говорят, что почему таджики, таджики, а, вы евреи, почему нас не назвать евреями? Почему именно люли? И вот эта мода, хорошо мода пошла. Почему вот узбекские историки не говорят, что нет, это неправильно, Таджики здесь были. Какой историк? Вот по факту переноси. Какой тебя... Вот в интернете, в Телеграме, Инстаграме я тоже могу выйти. Вот как ты тоже вышел же, вот приехал в Британию, до этого работал, ты не снимал никакие видео, да, где-то в России, может быть, в Таджикистане. Я Ты приехал, ты Не, в России я хайпанулся, снимал вот, видео. Набрал подписчиков 20-30 тысяч, да, и ты тоже будешь говорить, болтать, что ты хочешь, да, они от этого 20, из 20 тысяч, они будут, вот это твои подписчики, вот это будет, это, понимаешь, это вот это телевидение, это как бы зомбированное, вот, как Путин же говорит сейчас в России, да, вот, американцы такие-такие, и вот от этого и пошло все это, понимаешь? Вот сейчас ты тоже выйдешь вот в эфире, да, вот сидишь там, вот провоцируешь вот это, и тебе вот этот негативы будет писать, вот, это, допустим, я зашел и говорю, что это, мужик всегда говорит вот это одно и то же, одно и то же. Поэтому я к тебе зашел. Алло. Я... Ну, я да, тоқат Алло. Понимаешь? Тоқат ку. Да-да-да, я понял. Ну, спасибо, брат, что ты зашел. Вот когда я в Лондон поеду, иншаллах, если что, напиши этот. Увидимся и поговорим об этом или же в следующий раз. Я надеюсь, я тебе дал понять, почему я это делаю. Но такие дела пока что. Спасибо большое, брат. Здесь я пару с другими пацанами тоже пообщаюсь. И давай, до свидания, хорошо? Аслидин, салом алейкум. Хубен сӯзен, бародар, тинҷен? Алло, Аслидин. Аслидин нест. Акай Алекс, салому алейкум, марҳамат. Ассалому алейкум. Ва алейкум, хубен сӯзен, Бародари шумо тинҷен, қурбон сиҳат, чӣ саломат. зӯрме? Зинда бошед. У вас как ваши дела? Все хорошо, все нормально? Говорите по-русски, Да, хорошо? так себе. Я только что услышал это разговор с этим человеком, да, ну просто он сам не знает, что он хочет, что он говорит. Просто хочу сказать. Давайте на Вот личности это. не переходить, но вот немножко так, давайте. Ну, просто он говорит неправильные вещи, то, что закрывают русские, то есть таджикские школы в Самарканде и Бухаре, просто говорят неправду. Я и вот это хочу сказать. Если школы были бы открытые, все свободно говорили бы на таджикском языке в Самарканде и Бухаре. А также дело производства вели бы на Не, таджикском языке. Сейчас есть школы в Самарканде, в Это Самарканде мало. есть на таджикском, ну да, их мало на самом деле, но они есть. Ну, пускай делают второй государственный таджикский язык. Почему? Потому что там в Узбекистане не 10 миллионов. Кто это вам сказал, что 10 миллионов? Там максимум это 15-17 миллионов таджиков. Вы не посчитали Фергана, Коканд, Намангон, там эти места, вы не посчитали Сурхандарью, Кашкадарью. Очень много таджиков там живут, понимаете меня? Вот это я хочу сказать. Там не 10 миллионов, это ошибка. Понимаете меня? Я вот это хотел сказать. Хорошо, спасибо, брат. Ну, я не знаю точные цифры, думаю, Дело, многие не смотрите, знают. уважаемые, я щас вам еще раз скажу, чтобы вы об этом знали, уважаемые. 15 миллионов таджиков живут, это я по самому минимуму считаю, 15 миллионов таджиков живут в Узбекистане, 25 миллионов таджиков живут на той стороне Амударье, 25 миллионов, уже почти что сколько? 35 миллионов. Уже там 40 миллионов. Восточный Хурасан 20 миллионов таджиков. Это Иран. 20 миллионов. Уже почти что сколько получилось? Вы сами видите, да? 80. Ну, мы не говорим, Где а, мы еще? Ака, ака, мы не говорим, это, знаете, О других это государствах. Мы говорим про Самарканд, Бухара и Таджикистан, на каком Самарканд, языке мы Бухара говорят? живут, еще раз говорю, в самом Узбекистане 15-17 миллионов населения таджиков. Нужно делать таджикский язык государственным языком. Понимаете? Ну, минимум втором язык государства. Знаете, Ну да. я думаю, что правильно будет, если просто сказать, было бы лучше, если таджикский имел статус Статус Вот, какого-то да. языка. Они, мы не должны, мы не можем указывать им, и это неправильно. Но если бы они сделали бы как-то такое, да, это было бы очень правильным и хорошим решением. Не, дело в том, что вот в Таджикистане есть район, это Шахритуз, есть район Бишкек, сейчас Носир Хисрав переименовали его. Там живут узбеки, абсолютно 95% узбеки живут, Мгм. Которые Я могу сказать, 80% что в из них Пролетарии не тоже говорят на живут. таджикском. Пролетарск – это Согдийская область. И Ашти тоже живут узбеки. Я же это не говорю. Нет, я про, Понимаете? я про Хатлонскую область, это которые А я вот говорю абсолютно Согдийскую не область, говорят. уважаемый. Не говорят на таджикском языке вообще, абсолютно не говорят, потому что не знают. У них есть своя школа узбекская. Они заканчиваются школу, идут в университет, учатся в университете при этом. Они А заканчивают как они университет, поступают? Вот идут. интересно, как они поступают? Ну То есть вот, вот представь себе, что они поступают и изучают чуть-чуть, там, процент 20, 15% таджикский язык изучает, и Мгм. все, получается. Идут в школу дальше там, ну, кто-то где-то Так. работает в школе или там в другие сфере работает, спокойно, медицине там. А в Диликульском районе, сейчас переименовали Дусти, там живут туркмены, которые абсолютно не говорят на таджикском языке. Там Но Не, то же а что самое. тогда нужно делать? Сказать этим людям, что они учили таджикский язык, государственный Брат, язык, у нас вот государственный сосед, язык нас, должны учить. нас, наше селе, получается, небольшое село у нас, 50 населения там живут, 25 из них узбеки, 25 из них таджики. Мы говорим на двух языках. Вот лично я говорю на двух языках, на узбекском и на таджикском, могу сказать. Я потому Ну, что с ними учился их языку, они учились от нас наш язык. Уважаемый, скажи, пожалуйста, что нам, таджикам, тогда делать? Скажи, пожалуйста, что мы, таджики, должны закрыть ваши школы, правильно? Чтобы вам запретить Эй, говорить ака, на а, не, узбекском? не, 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 подождите, давайте не Не. будем так грубо, да? Он таджикистанец, акай Аслидин, он таджикистанец, акай Алекс. Он просто говорит то, что в Таджикистане есть такие населенные пункты, где живут узбеки, в основном узбеки, у них есть свои школы, они говорят на своем родном языке без проблем, и у нас Да нету пускай. проблем с ним. Нет Вот. проблем. Вот. И речь о чем? О том, что почему вот в другой стране, Ну, где таджикский язык, ну, не имеет никакого статуса, но там живут более 10-15 миллионов таджиков, Спасибо. Понимаете? И это неправильно, я думаю. Да. Вот я в этом году, точнее в этом году пересекал границу Узбекистана со стороны Казахстана. Мгм. И я спросил у таможенного, куда мне пройти, короче. Он мне на узбекском ответил. Я на него посмотрел, я не хотел на узбекском ответить. Он на меня смотрит, короче, говорит: «O'zbekcha gapir». Да. Я говорю: «O'zbekcha bilmayman». Потом мне говорит: «Как Так. ты bilmaysan, o'zbekcha gapiryapsan-ku». Ага. Я так, я на него смотрю, я говорю: «Я прям чуть-чуть, Ну. короче, знаю». Хо-хо-хо. Не, Он, да, указывает пальцем, указывает, что тебе туда надо пройти. Мгм. Я говорю: «Rahmat». Я прошел туда, куда он Ну да. указал. Окей. А Хотел Фир- сказать, уважаемые, можно переключение, Ну. которое со мной случилось? Акай Фирӯз ҳастӣ? Давай, рассказывай. Оз я дақа, бачо. Акай Фирӯз ҳастен? Бале, бале. Хубен, созен, тинҷен, сиҳат, саломат. Ташаккур. Суҳбат кунед, ҳозир ма иваз мешавам. Мале, хуб. Хуб, акай Алекс, кӯтоҳ када, илтимос. Ташаккур. Приключ. Было случай, когда я переходил на границу, там Бегобод, Беговод называется, Бегобад. Бегабад это. Да, вот это Согдийская область, там Ноу, Бегобад, вот эти вот районы. Там, приграничный район. Несколько Мгм. Раз на поезде, даже ездил в Ташкент. Меня лично посадили в тюрьму просто так. Просто так, когда я переходил границу. Как это Это просто было. так? Как, за что? Вот просто так. Я из Худжанда ездил. Мы перешли дорогу, то есть границу, да. Нас передали друг другу, то есть, да. Пограничники передали, то есть, полиции. Полиция приехала на базаре в Ташкенте, забрали и посадили нафиг, потому что мы таджики были. Это было такое. Это какие годы? Я что? Какой год был? Это, сейчас я вам скажу, 96-й год, 97-й, где-то так. А. Я туда-сюда ездил. Я А. туда-сюда ездил на поезде. На поезде ездил туда-сюда тоже. Погранцы то же самое там говорили: о, кто ты, что ты? Ни русского не знает, ничего. Я говорю: где твой командир? Командир тоже какой-то, я не знаю. Ну, Ха, вай вақто, хе, вай соли, это эти года. Ами хел буд, ами коро буд, бачо. Ну, да, коро но буд. эти времена были немножко Мы опасными для. нынешние времена говорим. Нынешние времена, что нынешние времена? Ну, надо открыть школу, пускай таджики, там у меня тоже родственники живут в Самарканде и Бухаре. Пускай говорят, пускай учатся. Если таджики не будут учиться, то все, все потеряется. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд. Спасибо большое. Ака Аслидин, как ваши дела? Все хорошо у вас? О, алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ. Гап не. Сам что, как, нормально у тебя? Все отлично, все хорошо, все нормально, шукран. А, вот зашел просто немножко пообщаться с ребятами. Правильно, правильно. Иногда бывает же скучно. Да-да-да. Вот да. я тоже иногда захожу, нет, нет, смотрю на тебя, короче, и радуюсь, что ты с тобой все хорошо. Амику, Слава вот Аллаху. говорят, Во бародари узбек ҳастед, аз Тоҷикистон ҳастед? Ё ки ҳастед? Э, не, ма тоҷикам, акаҷон. Э, бисёр хуб, бародар. Ами наркоману амку, наркоманы есть, которые, да, я не знаю, я вроде не наркоман, но есть же вот такие духи, да, знаете? Ну, это арабский. Они такие, такие, такие вкусные, вот. Вообще круто. Ну да. А, вот такие дела, ребята. Ташаккур зиёд, бачако. Дина, дина бачадор шидам, дина бачадор шидам, я ош кардем имрӯз бачаҳо қати. Э, э, Абрам гушна монда омада, дим поток задисай оша. Э, табрик, табрик, табрик. Саломат Садсола бошӣ. шавад, бародар. Саломат, саломат Машаллах. бош. Э, тоҷик бача зоида шуд, а, ҳамтуне? О, шери нар. Шери нарме, бисёр хуб. Бисёр хуб. Салом. Аз номи манам табрик. Хуб. Саломат бошӣ. Як Саломат. Аз Хуҷанди Бӯстониям табрик. Гап неста. Иҷода, акай Як Аслиддин боз ҳаста? як тоҷик бача таваллуд шуд. Акай Аҳлиддин, Аҳлиддинов Маҳдӣ. Салом алейкум, бародар. Салом алейкум, ака. Хубен, созен, тинҷен? Алҳамдулилла, ака, шумо чӣ хелен, ака? Зинда бошед, ташаккури зиёд. Чӣ гапу хабар? Меша, ака, ҳаминҷа дар тарафҳои Москва дем, ака, ҳами стримҳо да фақат кайф акам да тамошо да. Да видео стримҳо да, ака. Э, дар Тикток, дар Москва чӣ кати шумо медурен? VPN қати, ака. Чӣ ба як хело ба ман даъват мекунанд, мегӯянд, ки мо стримҳои ту дуромада наметонем, шумо дуромадедӣ, чӣ хел кор мекунадӣ? Ман худам будам, ака, дина худам будам, ака, дар ТикТок да натонистам да чӣ дуромада, барое ки сайти ман дар ТикТок дар Россия регистрация кардаги буд, баъд ба номерои Тоҷикистон қатъи регистрация кардам, бо аз сайт дуромадам. Не. Як савол доштам барои шумо, мумкин ё не, як савол ҳози барои ҳози ҳамин бародар. И чиз, бачае ки ҳози як дақиқа, акай Алекс, чиз, ман дӯсту рафиқо ҳастанд дар ҳамун Россия, дигар бачаҳо, ки мегуфтанд, ки мо наметонем стрим дуромадан, дар ҷои мо нишон наметиҳад. Аз ҳамин сабаб, хулоса, маҷбурем, ки аз Тоҷикистон, аз дигар давлат як саҳифа кушем, пас мешавад дуромадана. Ои сабаби натонистаншон, ака, барои ба номерои Россия регистрация кардани ТикТока ё ки ба имейли Россия. Агар ба номерои Тоҷикистон ягонта аз масалан регистрация кунам, метавонам дурям. Хоб, хоб, ташаккур, ташаккур, зинда бошед, зинда бошед, бародар, зинда Як бошед. савол доштам барои ҳамин бародар аз Москав, мумкин? Бале. Бале, бале. Э, бародари хуб, шумо ҳамин дар Москав WhatsApp кор мекунад ё не? WhatsApp бе VPN кор намекунад. Кор мекунад, аю мақсад ки чӣ хеле кор мекунад, ки аю кор накардани сода. WhatsApp чира VPN гирон мекунӣ, дар любой давлат кор мекунад. Ҳа, ман фаҳмидам. Телеграмам ҳамин хел? Телеграм ҳамин хел. Баъди аз пагоҳ маълум нест, ки боз чӣ мешавад дар сари Тиктоку, дар сари Ватсапу Телеграм. Номаълум, ки боз шояд тамоман маҳкамаш кунанд, инам мумкин аст. Ман фаҳмидам, майлаш. Аммо Россияда як тай дига нав бировардан ку, мессенҷери нав бировардан, ҳамаро даъват кардистанд. Макс бировардагиан, вай ай ФМС худчай, вай ФМС худаш вай асос кардагиай. Мақсад, ки ба ҳамаи контактҳои ту чӣ дора, доступ дора, ва агар ту ба ӯ регистрация кунӣ. Бале. Ака Алекс, дар кадом шаҳри Олмон будед? Ҳамин Олмон гӯед, Германия нагӯед. Ман чӣ, дар Вилгелмсхафен будам, ҳозир омадагӣ Дортмунд ба дина омадам. Дортмунд ба ҳамин видеонаворҳои тоҷикистониям мебинам. Охи, ҳамин бовар кунед, охи, хан камтарак, охи, хуб нест да. Ҳамин мефаҳмем, ки як хело мегӯянд, мо журналист нестем. Охи, журналист будан дар кор нест барои забони худат гап задан. Моам журналист нестем, мо ха ҳаракат мекунем, ки ба забони худ гап занем. Ана Ҳаракат кардан лозим аст. Ҳатто калимаи инами калимаи номои давлатҳоям бояд ба номи худаш гӯӣ. Масалан, Олмон, Германия. Охи, Германия ба забони русӣ мешавад, мо Олмон бояд гӯем. Ана Лаҳистону дигар дигар ва ғайра ҳастанд. Хоб, зинда бошед, ташаккур. Оҳо, акай Аҳлиддин, бо чизе гап доштӣ, надоштӣ? Марҳамат, гап за. Гап надошта бошӣ, бо хоб, як мусиқӣ монум дига. Аму дина, ака, ман худам дум дар бораи Централ Си ва музикаҳои, масалан, чи ман худам қатъи суҳбат кардам. Хо, фаҳмидам. Ман дар ҳамин соҳа бо шумо кайф мекунам, ки масалан дар соҳаи пешравӣ ҳастед, стрим. Масалан, бисёре аз тоҷикҳо, масалан, дар бораи чӣ, масалан, кор мекунанд? Масалан, навҷавонони ҳоз дар Тоҷикистон ҳастанд. Хай, онҳо рақсҳояшонро дидам, наф ба худо, худат мефаҳмӣ, чӣ хел мешавад инсон, вақте ки мебинад нефр гуфтани чиз, масалан, да. Одам, масалан, одам метавонад, ки бо, масалан, ба монанди кори шумо, масалан, давлати худро нишон диҳад. Ва онҳо мегӯянд, ки масалан мо бо ин кор метавонем, ки давлати худро ба дигар давлатҳо муаррифӣ кунем бо рақсу бозӣ. Масалан, ман аз ҳамин сабаб бо шумо, масалан, кайф мекунам, ки дар тараққиёт ҳастед. Не, медонӣ чӣ, бародар, ака, нефр аст, кисе касе бошад, набошад, ин фикри ман аст, ки хуб рақс кардааст, майлаш. Бибинед, ки як чиз аст, ки кай ки ҳамин рақс кардан, як бачаҳои кӯдакҳои ёшанд, ки хуб истироҳат кардаистанд, майли рақс кунанд. Аммо аз сабаби ин ҳамин видеонаворашон бисёри ҳамин бачаҳое, ки ман каме медонам, ака, чӣ гум, дар ҳамин Инстаграму Ютуб медонамшона, каме ҳурмат дорам, аммо буромада танқиду танқиду танқид. Пас ман гуфтам: гӯш кунед, оё мо дигар ягон мушкилӣ надорем, ки оиди ино ин қадар танқид мекунем? Мо дигар мушкилӣ надорем. Аввал ҳамин, аввал аз худ сар кунед. Ҳамин ин қадар ки худатон ҳамёя танқид мекунед, худтона камтарак танқид кунед. Охи, чаро ҳамин блогерое дидем, ки охи, ҳамин забони тоҷикиам, охи, таҷовуз кардагианд? Ҳамин нимаш русӣ, нимаш тоҷикӣ. Манам гап зада метунам, яъне лаҳҷавӣ борен, аки кӯчагӣ борен гап занем, калимаи манам нимаш тоҷикиву нимаш русӣ мешавад, аммо ин ягон зебе надорад. Ва ман гуфтам, ки охе, як касе мебуд, ки масалан як одаме, шахсе мебуд, ки шахси ҳамин, чӣ гум, бо таълиму ҷаҳондону забондоне, ки буромада ҳамин як факту далел кати гӯяд, ки бародарон, ин хуб нест, инаш хуб аст, инаш бад аст, инаш чист. Аммо худатон кӣ ҳастед, ки имрӯз буромада, хуб, ҷавонон хуб рақс карданд, хуб, пас чӣ? Пас чӣ? Ба шумо чӣ зараршон овард? Ба ман чӣ зараршон овард? Масалан, бибинед, ки як Тоҷикистони мо, на танҳо Тоҷикистон, давлатҳои Осиё гӯем, бисёр қашшоқ ҳастанд. Ҳатто ҳамин Тоҷикистонам хеле қашшоқ аст. Тоҷикистон ҳатто яке аз номи қашшоқтарин давлатҳои Осиё номгузорӣ мешавад. Ва Одамо аз ҳамин сӯи ҳамин Тиктоку Ютуб як хелош ҳамон рақси бозишон кати як маблағ пайдо мекунанд. Албатта, медонем, ки мумкин ки ба ягон кас мушкил бошад, дӯст набошад ё ки чи маъқул набошад, аммо хуб, чӣ зарар омад ба ман? Хуб, ҳамон хуб нефурс ки, мебахшед, куна ҷумончӯ кард. Хуб, ба ман чӣ зарар овард? Агар ки ман ба ҳамин чиз аҳамият натиҳам, тамошо накунам, ба ман ягон зарар намебиёрад. Ман ҳамин дарче мекунам, чӣ мегӯянд, next, next, next. Ман як ҳамин, мебахшед, ҳамин ҳоҷатхонае ки мекушоям, бӯ мекунад ку, ҳамун бӯ паша бурем дар болои ҳамун рих буромада намешинам, ман тамошоам намекунам, тамом, ба ман ки дахлдор набошад. Аммо кай ки мо ҳамин паша бурем болои ҳавай мешинем, моам ҳамун бояд як дахлдор мешавем, фаҳмидед? Мо дигар кор надорем, бародаро, мо мушкилиҳое дорем, ки ҳамун нефуро, бовар кунед, забонам медонанд хуб, забони тоҷикиам мумкин хуб надонанд, аммо забони тоҷикӣ ҳаракат мекунанд гап задан, забони русӣ мегӯянд. Хуб, либосҳошона дигар кардиянд, хуб, мӯҳошонро ранг кардиянд. Пас чӣ? Ягон мушкиле нест. Ба фикри ман, мушкилии мо дар дигар чиз аст. Мо як намуна бояд бошем. Чаро мо бояд танқид кунем дигарора дар вақте ки онҳо худашон, хулоса, иҷозат метиҳанд ҳамин ба танқид кардани, таҷовуз кардани забону фарҳанги худ? Ин қадар тоҷикои мо мераванд, бубахшед, ҳамин рақси лезгинкаву пезгинкаву чим чиё мекунанд. Аз ҳамин лезгинка ҳамин рақси нефорӣ хубтар нест ё ки чӣ бадтар аст? Кай ки мо дар тӯёи Тоҷикистон ҳатто якчанд бор дидам, рақси лезгинкара мондастанд, ҳаракат кардастанд, лезгинка ё ки дигар худшона қавқозӣ борен рақс кунанд. Даф кунед, ча дар кор нест, ин фарҳанги мо нест. Бирен амо нефорӣ рақс кунем. Ман худам мебурам, нефорӣ рақс мекунам, не ки ман амо лезгинкара худу рақс ҳам кунам, ки чӣ хел мегӯянд, не уподобайтесь другим, не уподобайтесь другим, худтона монанди ваён накунед, аз онҳо ибрат нагиред, мегӯем, фаҳмидед? Хуб, моне рақс кунанд, чӣ ба ин фикри ман аст, боз мегӯм, оми рақс кардан ҳамун зарарши ба ман чист? Имрӯза дар ҷаҳон тамоми мардуми дунё ҳамин гуна рақс мекунанд. Хуб, ё ҷавон ҳастанд, ё зиндагишон ҳамин аст. Хуб, мо бояд аз ба ҷои танқид кардан як аз худ нишон диҳем, ки масалан ҳамин бародар медорад, мегӯяд, ки ман ташаккури зиёд, ки шумо ин гуна видеонаворҳо мекунед, ана ана хуб аст, мушкиле нест. Ана он блогерое ки медоранд: «Эй, браншко, сағиргала, чӣ хеле, не, иди сюда, эй, чӣ гуфтестая, бачаи намешавам хи». И мо и гавзанӣ чӣ мегирем, ман намефаҳмам. Мо бояд иноя танқид кунем, ки ино ин гуна ҳарф задастанд. Мо бояд он нафарое танқид кунем, ки Германия мегӯянд, Германия не, Олмон, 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 забони тоҷикия ёд гиранд, фаҳмидед? Мын кай ки менависанд, хуб, талаффуз кардан мушкиле нест. Ҳар як минтақаи Тоҷикистон лаҳҷаи худашро дорад, лаҳҷаи хушрӯ, лекин кай ки менависанд, ҳатто дар навиштан амо т, ту не, т ира на к и чӣ накун, ҳамин навиштанан ҳамун як чиз гиред, масалан, имтиҳони забони тоҷикӣ гиред, бовар кунед, ҳамаша иштибоҳ мекунанд, навиштан наметавонанд ҳатто, фаҳмидед? Кати эрониё ҳамсӯҳбат мешаванд, шарм медоранд, наметавонанд гап задан ба форсӣ, ҳаракат мекунанд, ки митонӣ ин чипта, чиптане, и билет, ҳамин гап задан охир наметавонанд. Аз ҳамин сабаб афғонистониё кадикай ки ҳамсӯҳбат мешаванд, афғонистони мега: «Э, бача, насли рус», мегата. Як хелош рост мега: «Охи, а бача, ту ними тоҷикия, ними русия, чӣ забонай, ридаген забона?» Ин аёда мо бояд таълим кунем, ки пас аз ино кай ки беҳтарин одамо мешаванд, ҳамун насли ҷавони мо таълим гираду гӯяд, ки о, и нефор будан чизи мо нест, и гуна одам будан хуб нест. Ҳамо дар Чечня ва Қавқози дигар тарафҳоам нефорушам ҳаста, дидагӣ ҳастем, доғистониёам, дигарошам нефорушон ҳастанд, аммо уҷода ин қадар гирифта чиз намекунанд, лаънат, э, шумо, мебахшед, кунтеву хеле гапҳо намегӯянд. Як бор комментария дурояд, хонед, чӣ гуна ҳақоратҳо менависанд. Одам ки худша камтарак эҳтиром кунад, наход омадаам хеле ҳақорат нависад дар одамое ки умуман намешиносед. Бахшед, бисёр гап задам, ташаккури зиёд. Бале, метавонем мавзӯъро дигар кунем ва дар бораи ягон чизи хубе камтар суҳбат кунем. Ё ин ки ягон Дуруст. мусиқии ёки ягон. Ман оиди ин ҳамин нефоро як видео карда будам, рости гап, дар ҳамон ҷо гуфтам, ки хуб, ҳамин не, ин мавзӯи беҳтар аст, беҳтарин мавзӯъ аст, бародар, беҳтарин, ба номи худо, мавзӯи беҳтарин аст, бовар кунед. Барое ки тоҷик чӣ гӯм, як хеле одамое ҳастанд, ки охи аз ҳад мегзаронанд, фаҳмидед, ҳамин саҳифаҳои иҷтимоӣ ва аз ҳад мегзаронанд ва он танқидои, он пастиву баландия бинед. Ҳамин агар ки, боз мегӯм, тиктоку ютуб агар ки забони тоҷикиам мефаҳмид, ними ҳами ним зиёд ҳамин тиктокеро, ютуберо, инстаграмера кур мекарда, блок мекард, барое ки ба забони русӣ, ба забони англисӣ шумо ҳақорат кунед, тикток чиз кур мекунад ша, фаҳмидед? Аммо ба забони тоҷикӣ кур намекунад, барое ки наметавонад хондан. Ҳамин аст дига. Сипос, бале, сипос, ташаккур, раҳмат. Хуб, мушкиле нест. Ман инҷа як мусиқӣ ёфтам, мусиқии тӯёна. Тӯёнаи эронӣ? Гӯш ки, ҳамин эрония. Омад дашт ба дашт, якта задем чапа гашт, келин омад Самарқандия? Бале. Аташа дидем пира. Ин самарқандӣ, лекин дар ҳамин Суғд, масалан, мо дар Панҷакент ҳастем, ҳамин Самарқанд, чӣ гӯм, Панҷакент, ҳамин иам як чи доранд, як лаҳҷаи як И намуна ҳаст. Хуҷандиам ҳай ҳамин хел суруд. Бале, бале, хуҷандиён. Келин омад аз сангзор, аз афташ ҳама безор, келин Назанед. омад аз шалак, э домод тура бедарак. Ҳей. Гӯш ки, чӣ мега. Боғ дарояд тиҷон, чорбоғ дарояд тиҷон, боғ дарояд тиҷон, чорбоғ дарояд тиҷон. Кошки ман қалқон шавам, ба сари ту ки мешудам, кошки ман рамон шавам, ба сари ту ки мешудам. Боғ дарояд тиҷон, чорбоғ дарояд тиҷон, боғ дарояд тиҷон, чорбоғ дарояд тиҷон. Кошки ман алқа шавам, ба гӯши ту ки мешудам, кошки ман каҷак шавам, дар зулфи ту ки мешудам. Боғ дарояд тиҷон, чорбоғ дарояд тиҷон, боғ дарояд тиҷон, чорбоғ дарояд тиҷон. Кошки ман алқа шавам, ба гӯши ту ки мешудам. Чӣ хеле ҳам хеле мусиқио маъқул аст, ман кайф Беҳтарина мекунам. Яка бахт. Ман кайф мекунам, хеле мусиқиҳо гӯш мекунам ва ягон мусиқӣ бошад, гӯед ку, як бор бибинем, чӣ гуна мусиқӣ ба шумо маъқул аст. Классикӣ ё ки муосирӣ? Ҳамин тоҷикӣ, ягон мусиқии тоҷикӣ. Зафар Нозим чӣ хел яка? Ҳозир, чӣ шеъраш? Ба монанди Аллоҳу акбар ҳаст ку, як ба номи мусиқиаш ҳаст, мусиқӣ аст, аммо названияш ҳам хеле, масалан, мундариҷаш. Ҳозир, ҳозир. Бешуморон ме, эҳ, бача, Зафару Нозим. Хоб, ку, биё. Оҳ. Баъд ҳамин мусиқӣ ку ака роҳат мекунам охир. Чӣ ба чизаш нест? Чӣ? Сифати хубаш. Барои он ки дар бораи ин сарояндаҳо касе, масалан, Қадами Қурбон, эй. таваҷҷӯҳи хуб намекунад. Ина, Қадами Ки онро Қурбон. Қадами Қурбон оидаш чӣ фикр доред, масалан? Қадами Қурбон. Қадами Қурбон. Чӣ фикр доред ҳамин Қадами оиди Қурбон? қадам? Ин дар Тоҷикистон хеле машҳур буд, ба монанди тӯёна мехонд ва ман дар бораи ягон фикр надорам, ака. Хуб аст кораш ё ки бад Ки аст? Чӣ фикр доред ҳамин шеъри намозхониш? Хубу бадашро намедонам, ака. Ана Барое ки ман бибинед. на онро гӯш кардам ва на Ҳозир ман мемонам, гӯш мекунем. Ҳозир ман мемонам, лекин мо бояд на хеле классикӣ аку, на хеле мусиқои классикӣ ҳаст, бояд ки як реклама кунем, фаҳмидед? Реклама шавад дар тамоми дунё, дар тамоми дунё ҷаҳон бояд ки нами шеърҳоя донам. Нами як кадом шеъри тоҷикӣ як хеле машҳур шуда буд якам тарак вақт, ин ҳами шеърҳоя мо бояд машҳур кунем. Ҳозир Қадами Қурбона ман мемонам. توتی شده حیران سخنهای تو جانا با آن لب گویا. Аввалаш ки Қадами Қурбон беҳтарин кор мекунад. Барои чӣ и хеле Як суруди хуҷандӣ шавад охе. Аз қадим, ҳозир як дақиқа, аз қадим тоҷикон як одаме доштан, масқарабоз, масқарабоз, фаҳмидед? Ин як фарҳанги тоҷикона аст, масқарабозӣ. Масалан, бибинед, ҳамун кӣ мегуфтанд шуна, ҳоҷӣ кӣ буданд, дар болои хар шишта мегаштанд ку, ҳоҷӣ кӣ буданд, хаҷӣ кӣ буд, афандӣ, ҳоҷи афандӣ, инам як Афандӣ, а. масқарабози Хоҷа тоҷик аст. Насриддин. Хоҷи Насриддин, Хоҷи Насриддин ҳам, Хоҷи Насриддинам як масқарабозии фарҳанги тоҷикист, фаҳмидед, ки аз қадим ҳаст. Мо ин гуна одамое дорем ва ҳамин аст, ин ягон бадие надорад. Насриддин Афандӣ. Инам охи. مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک مبارک عید مبارک. هی. Ве, ма ҳамин тӯй кунем, ҳамин мардака даъват мекунем, ба худо ки ганда кайф мекунӣ. Ин ха масқарабозӣ ама чия. Ҳамин чӣ гуна иё мехонанд ку, и як чиз аст, як ҳунар аст, фаҳмидед? Бовар кунед, ҳар кас и гуна хондан наметавонад, ҳар кас ира пешниҳод кардан наметавонад ин гуна, фаҳмидед? Инам як ҳунар аст, ки масалан як тоҷикҳо медуранд, эй, шармандагиае, вай вай мегӯянд. Бибинед, дигар мардуми дунё чӣ гуна ира пешвоз мегиранд, фаҳмидед? Бале, дар ин дар саҳна баромадан худаш як ҳунар аст, ака. Ана ин ҳамин аст дигар. Як шеър буд ку, як шеър буд. Шкриблам-бре-лам-бре-ло. Ина чим чӣ мехонд? Шеъри ҳамун номаш аёд. Наимҷони Сайдалиро мегӯ? Ки? Наимҷони Сайдалӣ. О, чӣ мехонд ҳамун шеъраш? Ҷабргардиди. Чабргардӣ, лабргардӣ мегӯям, хеле мегӯям. Ина ёфтумша. Шеър аст. 2000 намедонам чанд буд. 2013. Хеле қадимия. 2013. И ха ака шеър ака ки маънои қадар Машҳур шуда буд дар вақти худаш, хеле машҳур буд, бале. Бале, чаро не? Ча ака Алекс, чӣ хеле мусиқии хуҷандӣ ба шумо? Ака Алекс хобаш бурд. Не, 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 ман инҷандам. Ин дар ютуба чизе Якта хуҷандӣ, суруди хуҷандӣ шавад охе. Душанбе Зӯраш. Палаев, Душанбе Палаев ки аст? Майли, мемонем ҳозир, бародар, ҳозир. Ёбед, ёбед, бародар. Душанбе Палаев. А бача ин ҳами рақс мекунанд ку дар ҳами маркази Душанбе ҳами. Чабргадӣ лабргадӣ лабргадилу, ой, аз чашми парӣ ба чашми ман чашм афтод. Чабргадӣ лабргадӣ лабргадилу, ой, гуфтам ки ба чашми худ бубинам чашмаше. Чабргадӣ лабргадӣ лабргадилу, ой, аз чорта Чабр лабр гарди, ман намефаҳмам, чӣ маъно дорад, ба худо ки. Ҳамеша ягон кас нафаҳмид, ака, мақсада чия. Дӯстоз, бо салом, ҳечи маънӣ надора, аммо як ҷое ҳамун кадом вақти дар мода Қофияшо дуруст кардааст. Дига баъд ҳамин хел рафт, дига чабргадилу. Ба Ин суруда устод Зафар Нозим мехонд, ҳамун чабргади лабргадилура. Баъди Наимҷони Сайдалие ки ма гирифтам, ҳамун ритмша камтар зиёдтар кардам. Мушкиле нест, мушкиле нест. И Душанбе Палаев будааст, медонед ча? Мақоми покбозон дар Бадахшон аст. Ҳами чаро бадахшониё нами гуна мехонанд, медонед? Нами баланд мекунанд, дароз мекунанд, медонед, ҳамира чаро ин гуна мекунанд? Не, ман намедонам. Акай Фирӯз, медони худат? Дароз Тоҷикои Бадахшон аст. намехе. Чира, чира? Вай, ҳамун Тоҷикои Бадахшон ҳамун намехе мехонанд. стили ҳамун бадахшонӣ ҳамин хеле стилистикаш. Э, як хело медонед чӣ мегӯянд? Масалан, дар тарафҳои моям ҳамин гуна гапҳоям мегӯянд, ки мехонанд ҳамин шашмақом, масалан, кай ки мехонӣ, дароз мекунӣ. Ана як хело мегӯянд, ки дар ҷое ки кӯҳзор аст, а як кӯҳ ба як кӯҳи дигар кай ки дод мезананд, ки оҳой, о, фаҳмиди мана, фаҳмидед? Хулоса, ҳамин овоза баланд дароз мекунанд, ки якдигарро хуб фаҳманд. Аз ҳамин сабаб ки Самарқанду, мегӯм Самарқанд, Суғду Бадахшон хеле кӯҳзор аст, ана нисбат ба Хатлон инам хеле дароз мекунанд ша, фаҳмидед? Бо намедонам, яке аз теория. Гуландому париру нозанинон дар И ҳами Бадахшон. Инами узум тужи узум жив ту, эй ватан. Инами чаро ҳамин мусиқия наёмонанд, як гӯш кунанд дар ҳамин саҳифаҳои тоҷикистонӣ? Ин мард Саша Як Заиф. духтараки ӯзбекистонӣ бисёр моро ҳайрон кард бо як сурудаш, суруди оддиам боша, бисёр ҳайрон кард моро. Номаш Зулайхо, сурудаш «Хайхай». Акай Шаҳоб омадааст. Акай Шаҳоб, салом алейкум, зиндаву сарбаланд бошед. Акай Шаҳоби як касе ҳаст, ки бовар кунед, ҳар як видеонаошро тамошо мекунам. Хеле марди чӣ ҳастанд, суханҳои беҳтарин мегӯянд. Узум жив ту, эй ватан. بگلزارت چمن بخاله جنج پروین تو تکیک سران کفن. تو کوته پر از غبار، بچای هزار شهار نوشم تخون قطیری بزرگوار یا سخن. Саша Заифӣ ин як набираи Шириншоҳи Шоҳтемур, фаҳмидед? Набираи Шириншоҳи Шоҳтемур. Ман як видеонавор бояд мекардам оиди бадахшониё. Дар он ҷо хулоса каме тайёр кардам мавзӯа, гуфтам, ки ҳар як тоҷикистонии имрӯза, шояд мумкин каме иштибоҳ кунам, аммо ҳар як тоҷикистонии имрӯза бояд ҳамин дасти Саша Заифия гирад, як ҷиқад ша, фаҳмидед, як дар оғӯш гирад, чун ин набираи ҳамун Шириншоҳи Шоҳтемур аст, ки асосгузори ҳамин Тоҷикистон, фаҳмидед? Ҳамин Тоҷикистон ҳамин ёдам асосгузор шай. Падари Тоҷикистон Шириншоҳу Нусратулло ҳастанд, ҳеҷ ка дига падараш нест. Ҳамин ду нафар падари Тоҷикистон ҳастанд. Хуб, дигароам албатта ки хеле заҳматҳои зиёде кашидагианд, аммо ё заҳматҳои бузургтарин ҳамин Шириншоҳу Нусратулло кашидагӣ ҳастанд ва набераҳои, албатта ки дигаро шума намедонам, аммо ҳамин хеши пайвандони ҳамун Шириншоҳ Шоҳтемурро ман медонам, ки ҳамин мард ҳаст. Ва ман агар ки мебудам, як оғӯш мегирифтам, як ташаккури зиёд мегирифтам. Агар ки ягон, намедонам, дар ресторан кор мекардем, ягон ҷо кор мекардем, як таоми ройгон чиз пешниҳод мекардем. Боз мегӯям, ё ҳамин чӣ гуна, мебахшед, дӯст медоранд ҳамин авлоди паёмбара, ё авлоди паёмбарам набошанд ки, аммо инҳо як шахсони хеле бузург ҳастанд барои ман, чунки асосгузори давлати Тоҷикистон. Ва имрӯз дар ҳамин Тоҷикистон фақат мегӯянд: шукри истиқлолият, шукри истиқлолият, шукри Тоҷикистон, шукри Тоҷикистон. Мо бояд бо шукр кунем, ки ҳамин гуна одамо набераҳояшон ҳастанд ва рафта дастгирӣ кунем. Ин фикри ман аст. Аз номи манам раҳмат ба ин одам. Албатта, и боз мегӯям, ин набераи ҳамон Шириншоҳ Шотемур аст, фаҳмидед? Шириншоҳ Шотемуре, ки асосгузори Тоҷикистон аст, падари Тоҷикистоне, ки мо имрӯз истиқомат мекунем, ва ҳамун наберааш. Хулоса, ман намедонам, дар Русия, дар Тоҷикистон, дар ҷо аст, аммо ин одамо бояд ки як чӣ ҳам дошта бошанд, чӣ гум, як аз тарафи давлат як кӯмаке, як чизе бояд бошад ба ҳамин гуна одамо, фаҳмидед? Хуб, ҳамун Шириншоҳ Шотемур аз Тоҷикистон чӣ дид? Дига, ба фикрам, чизам надид, киштанша, ба фикрам, не? Ана, аммо ҷонша фидо кард ба ҳамин ватан. Пантуркисто куштан. Ура пантуркистон ва ҳамун Сталин, ҳамун НКВДшникҳо гирифта расстрел кардан. Аммо наберош имрӯз зинда ҳастанд ва наберош бояд шукр. Бадарғаш кардан, бадарға, ба Сибир бадарға кардан ура. Ура бо иттиҳоми бардурӯғ. Чӣ хел расстрел накарда буданд? Шама дар ҷо хонда будам, ки паронданша ко. Бадарғаш кардан, баъд бадарға кардан, ҳамунҷо то охири умрта дарахт чапа мекунӣ. Баъд ки саломатита ки бой додӣ, баъд ягон ҷода та ягон дарахта баъд тай хокат мекунанд. Ман хонда будам, ки ӯра парондагӣ ҳастанд, вале ина парондагӣ ҳастанд. Соли 1939 дар Москов парондагиаша. Ҳамин вақти мулоқот бо Сталин ин гапи кор шудагӣ, мефаҳмед, аз барои ҳамин. Бале, хуб. Ҳеҷ хел вай шиштагӣ не, вай сибиранда набуд вай. Хоб, ва сифати навишта: ман фақат тоҷикам, тамом, шукрона раст. Ҳамин мехоҳам ба ҳамин як чи зардуштӣ ҳамсӯҳбат шавам, зардуштии тоҷикистонӣ, фаҳмидед? Як шишта кати ҳамо дар Москва паронда шуданд. Бале, инами Шириншоҳ ва Нусратуллоҳ дар Москва паронда шуданд, ҳардуша дар Москва парондагианд, фаҳмидед? Асосгузори давлати тоҷика ҳардуша парондагӣ ҳастанд. Ва оиди Нусратулло Мақсум ак намедонам хештабарош, аммо ман 100% боварӣ дорам, ки ин гуна одамое, ки ҷонашонро ба ватан фидо мекунанд, ё як дараҷаи дигар доранд. Ёра бояд мо хеле эҳтирому иззат кунем. Бовар кунед, агар ки ба падару модарошон чиз сипосгузории мо нарасида бошад, ба набераҳошон ҳатман бояд расад, фаҳмидед? Ва имрӯз кай ки ягон кас мебурад, эй, ҳар гап мезанад, бадахшония, ба фикрам, иштибоҳи бузург мекунад. Хуб, ҳамин аст дига. Имрӯза дига, ба фикрам, қатъ мекунем. Имрӯз ба забони русӣ албатта ки сар кардем, як бародари ӯзбакистонӣ кати каме ҳамсӯҳбат шудем. Хуб, ҳамин ман кай дӯст дорам, кай ки як кас мебурад, рӯбарӯ ҳамсӯҳбат мешавад. Аммо мо муборизая давом метем, лаҳзаи гуворо давом дорад. Мегӯянд, ки ту чаро ҳар рӯз ба ҳамин мавзӯъ талош мекунӣ? Мо то ки нарасонем ами ака ҳақиқатро, масалан гӯем, таърихи худро, маданияти худро нарасонем, мо ами ҳимояву ва талош карда мегирем. Ташаккури зиёд, бачако, ман хомӯш. Саломат бошед, шо. Ташаккури зиёд, ако, зиндаву сарбаланд бошед. Ана, дар амони Худо, акои Шаҳоб Теҷике, зиндаву сарбаланд бошед. Бачаи Аҳлиддинҷон, ташаккури зиёд. То боздид, бародаро, ду соат шудаҷем. Пага, ака, бо кай медрои стрим да, ака? Намедонам, дар телеграм канал бидуру, бародар. Шоҳ Ҳакими телеграм канал дар ҳами Тикток часпидагӣ аста, бидуру, дар онҷа як як мо огоҳ мекунем, бародар. Мале. Мо ҳар рӯз нестем. Гап нест. Кай ки хоҳишманд шавем, ҳамин як дилмон шишид, баъд медурем. Рӯзои шанбе, якшанбе зиёдтар бошед. Бародар, ташаккури зиёд, то боздид. Ассалому алайкум, зиндаву сарбаланд бошед, бачако, то боздид. Шояд дигар рӯз бо давом диҳем. Ассалому алайкум.